Ҳам звухи ма иҷо ҷо по тайёр кардем, иҷо мешинем. Бишинед, ухай. Бишинед. Зритело, бишинед иҷо. Зритело ждать кардесиям шуморо. Ма я хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз, кадоме ки наомада. Ма я поделиться кунам, оз мешинам. Биё биҷо. Биё бугӯ кияй зуруш. Ай дури дури гап мезанад. Ро дар ро биёед гап мезанем. Кӣ гап задаста? Касоне ки ай пушт гап мезананд ку. Фарик? Чита телефонта биёр? Фарзандо хубанд, шукрона Аллоҳ. Ассалому алайкум, апаҷон, сози саломатиё хубай. Ма аку фаҳмидум худ аймада майдаи апаҷон мегум, аку хай привычка шудиге да, хай худ майдаи калони испе испе чуҷа ҳоли яҷӯй мешни. Ай худум до майдаи калони апа гуфтаам мегирам. Канали Блюдо дату нест, ҳа? Хуш омадед ҳама каса, дӯстони Аккаунт. азиз. Кӯя айсар буброед, бидроед, реклама аст. 20 нафар, панҷта лайк, так нечестно, гуфти гапои Можно Фариза. добавить? Не, не надо. Барои ключ додан? Ихай там калмаш. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ, биё чуҷа. Биё, наёя, наёя. Биё. Мо қити чуҷа мешинем маслиҳат када. Дӯстони азиз, ҳама кас хуш омадед. Маниш сози, хоҳари ҷон, чӣ ҳол дорӣ, фарзандо хубанд? Шукронаи худо, мешава соз. Сохмончи сохмон, хуш омадӣ, ака. Ман хуш омадӣ, Рахш Рашт, хуш омадӣ. Якум лайкай худам буд, раҳмат. Салом, маниш 25 созин, лайка монду. Модар Саид Ҷафарҷон, шукронаи худо соз, худут сози, хуби, бачаҷон чӣ хел шид? 31 нафар, ҳашта лайк, нӯҳта лайк, Парвонаи даст Имомдин, лайкор валайкум монед. Ассалом, хуш омадӣ, апаҷон. Реклама нету. Э, салом, дер мондам. Гирон када будиша? Сеюм лайкай худам, ҳо ҳо. Аз бай. Я бори дига буброед, будроед, ба реклама мети агар бутия. Салом, Фариза, привет. Буромдади дар дуромданӣ шуда, лайкотоно монед. Бахилако лайк моненда. Нарезон охи? Биши, нормально биши. Сохтмон чи сохтмон де. Иқадар ширинакай Фаризашка. Реклама нест, даҳум лайк, раҳмат. Диле теҷи омад. Апай Диле диле. теҷе, и апай диле нест, и дугонамай. На, апай дугонаи диле диле Апай теҷи. дугонамай. Апаҷо, шумо қошотона намечинен? Мо авлодан ҳам хел қош омода аст. Ман қошомо мечинаму ранг намекунам. Дугона, салом ва алайкум басалом, се бор дур омадам, буромадам, нест реклама. Салом алейкум, Манижаҷон, созин, хубен, иншаалло ки. Шукронаи худо соз, апаҷон, хуш омадӣ, як модари тоҷик. Чӣ хел лайк монам? Созен, салом алейкум, созен, хубен, шукронаи худо соз, Шабнам. Ва алайкум басалом. Фаризка, скажи Идрисҷон привет. Фариза! Идрисҷон привет, оз биёям мега. Ба Фариза мазача оли соза, акай солим, монен ссылкаи мара сабшестваи шумо ҳам ба сумай, ака. Биё, Не. Идрис, привет бугу. Ина Мустафо ина ссылкатона. Э, Привет агана бугу. и дада меша. Ауҷа аям худут мо. Ай телефони худ мо. Навак. Бия бишин. Ба аккаунти навак чи ба? Папа, бия бишин. О аккаунти худут хити будуром. Ин оз мемонем Мустафо ссылкатона. Папаш биё. А? Биё, папаш. Папа Бой биё. пап, папи мо бе дельфин ужра намекард. Дӯстони азиз, инам дельфин. Инам дельфина. Шава мачон када хом мерам. Рӯзан тей. Анаҳа. Бугу Идрисҷон привет бугу. Амин, ва алайкум басалом. Салом, шавартон параса Идрисҷон мерава. привет бугу. Бале, бо мерава. Раҳмат барои привет, бачаам шодӣ. Ана, Лайк Идрисҷон монед то привет от бугу. души, друзья. О, лайкотонро бумонед. Дӯстони азиз, 43 нафар, 18 та лайк. Беҳтарин сай доред, апаҷон, илоҳӣ ба 100 000 расен. Омин, раҳмат. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Бо нагет хонатон хунукай қадар жем привғалот пӯшидӣ. Мо берун буромада будум. Пӯшида рафта будам, баъд омадам, дигарам та набуровардам. Май лайкҳоро бимонед, худам лайк намондам неки. Як бори дигар ассалому алайкум ва алайкум ассалом, хуш омадед. Манижа, ӯ рӯзе ки эфир доштем, касе гуфта буд, ки шуш неврохирургай дар панҷум корпусай ку, ҳамура чӣ хел ёбам? Ном ва фамилияш дар кор, неврохирург детский бошад, барои бачаам. Ин ҳамиҷа Сумая будози меомадаги, сапаҷон, ман номерошо намедонам неки. Дар рӯзи ҷумъа ҳама каса дуо кунед, бачаҷони ман пага мусобиқа дорад дар Москва, якум ҷора гирад. Омин, Худо ба орзуотон бирасед. Корея теҷи, ваалайкум басалом, хуш омадед. Робия Айман, Памира Криш Мира, ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Равшанбек Раҳимов, ваалайкум басалом. Домашний сладости теҷи, ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Ба аматон салом. Бадтар миём, духтарма биёрам ай мактаб. Майлаш, майлаш, раҳмати калон. Салом, созин, апай Манижа, ман мехоҳам шумо ай номи худатон табрик кунед, имрӯз зодрӯз дорам, номаш Оиша. Ина, ина, биё иҷа. Идрисҷон спрашивает тебе, сколько лет, годик, иҷа биё. Биё, хи ҷавоб те. Оишахон, шуморо ба рӯзи зодрӯзатон табрик гуфта, ба шумо умри дароз, тани сиҳат ва аз даргоҳи илоҳӣ Сколько тебе лет, скажи? Умри Бабура. бобаракатро таманно дорам. Бигзор дар дил чӣ орзуе доред, ба орзуотон бирасед, Чанд садсола солаи? шавед, баъд аз он пир шавед. Три Ина. годика. 3 годика. 23-м лайк аз ман, раҳмат. Мо дар Россиям, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Анҳал стройка гуфта, анҳал реклама пайдо шуд. Реклама пайдо шуд, анака буронда айсар будро. Салом алейкум, апа. Лайкҳоро монед. Амакаса, хуш омадед, Усмонҷон. Салом, ховалин, ваалайкум басалом, хуш омадед, дӯстон. Як чира ҳаматона гувум, илтимос, коммент, подписаться кардан, ба зангула шавед, ки тоза нашавад. И сайти ман не ҳамада дахл дорад. Мустафо теҷи, ман чанд 3 рӯза ҳамун канал ма кушодагиум, подписаться мекунанд, бо чӣ мекунанд, тоза мекунанд. Салом, созин, ака, апа, сура аз Қуръон. Ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Шумо да барори эфир ма айпаи кором шавам. Майлаш, хуш омадӣ, акаҷон. Ҳама каса соз ҳастен? Шукронаи Худо, соз, бехер, раҳмат, саломат бошӣ, апа, ака, сози? Ховалин, ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Соз, шукронаи Худо. Дига ӯ хеле эфир накунед, ки рейтинги канал паст мешавад. Нишон надода эфир кунӣ, рейтинг паст мешавад. Ҳафта оператсия мекунанд. Худоҷон, оператсиятон ба осонӣ тамом шавад. Параи зуре, машалло, то пирӣ якҷоя хушбахт бошед, омин. Талхама. Хеле праздник ай, дӯстон, дар куҷо праздник? Аллоҳ ҳамара ба мақсадош расонад. Рӯзи саиди ҷумъа муборак, омин. Стройка, ассалому алайкум. Тоҷ ТВ 01, хуш омадӣ. Орзу, салом, апай Манижа, шумо чӣ хелем? Ваалайкум ба салом, шукронаи Худо, мешавад, созем. Пага чӣ хел праздник ай, дӯстон? Пага ягон намуд праздник нест аю фикрума. Фариза, я ищу подруга, мне скоро будет 4 года. Ассалому алайкум, апаҷон ва акаҷони азиз, созин, хубен, кӯдако созан? Эфир дар бораи чи? Эфир дар бораи комакама. Ваалайкум ба салом, шукронаи Худо, мешавад, созем. Эфир дар бораи чақчақ. Ҳомарам чанд бор чил мешам, бо тоза меша, 15 места. Барои чӣ ба зангулаш намекунам подписаться? Намедонам, барои чӣ боша, асосиша намедонам. Ҳамкор, ассалому алайкум, омин, омин. Обуна шавед, 52 нафар, ки ҳозир ҳаматона блок мекунам, дӯстон. Ҳо, апа, мегирам. Лайкҳоро монед, 55 нафар, 28 та лайк ай, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Усмонҷон, инама 2 сол мешава, шукронаи Худо, талхама гирифтага, шукр, созум. Баъди талхама гирифтан ҳама чиро мехӯрам, аввали чиро хӯрда наметонистам. Салом, сивия, соз нест дамо, мо дар ғарм. Стройка, шумо дар хонатон праздник дорен? Ҳама каса салом, салом. Дугонаҷон, рекламаҳотона нагузаронда тамошо кардам. Сабр, сабр. Салом, зинда бошед. Подписчикҳо худ аз худ нест мешаванд? Бале, худ аз худ нест мешаванд, вале зиқ нашавед. Нест мешаванд, пайдо мешаванд, нест мешаванд, пайдо мешаванд. Ба як рӯз мебинӣ, ки рафтӣ. Рӯзи саиди ҷумъа муборак. Язна намози ҷумъа намери, чӣ? Не, ман ҷумъахон намерам, рости гап. Тахри ма праздник надорам. Овозотон пастай гуфтеста. Мешава. Стройка, ассалому алайкум, хуш омадӣ, додар. Дӯстон, дар ҳамун сайти боло подписаться кунед. Салом, овозотон беҳад пас, мусулманка. Баландтар гап. Баланд гавсан ку. Э, микрофони фари ку. Тамошо кардан наметонам. Салом алейк, апо, мега Амира. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Стройка сари хита бихӯра, ношигирид кати праздника я меброид, меборид. Бале, Манижа, шумо доим я пазандаенд ё доми дарози лави рада? А, я подъездае? Мо доми я подъездаем. Ухи безоранд, чун вазминӣ мекунанд. Чи на лайк мемонанд, на подписаться намекунанд, бо гапҳои қабеҳ менависанд. Бале, акай Соля, як гап бугум та, акаҷон. Бугӯш, оз меоя. Як гап буга та стройка ё нага? Э, не, вай намон. Чуба? Мепара ҳама. Э, намепара, овоз баланд меша. Вай ба калтагӣ мекунад. Нафасам бикаши, вай рафта мегирам, медонӣ? Ма қилмесм, ма операторам. Амин, сархир. Баланда ё ҳама нагирифт. Як як. Як як, ду ду. Ку гап зан? Овоз ҳастай, дӯстони азиз? Садош сӯзе баланде. Охай, ман микрофон ману мепара. Эфир. Ба микрофон монди, ба охо баланд гап назанам. Дӯстон, чӣ хел шид овоз? Зур шид, овозатон нормалнияй. Ассалому алайкум, чӣ хел шумо, саломатиё хуб, фарзандо, рӯзи ҷумъа. Гулнора Файзова, шукронаи худосоз, хушомадӣ, алейкум салом, раҳмат. Зур шуд стройка, мега, қовоқ, қош қовоқ дохтагӣ. Ман ҳами Амина кабуд кунам. Садо баланд шуд. Пас гап занам. Пасттар гап зан. Ман наметавонам пас гап зада, худат медонӣ. Аҷоибот созай. Аки мебара, меёресу микрофон оварда. Конечно, микрофон. Беҳтарин, хубай овоз, беҳтарин. Чуба кабу. 64 нафар, 37 лайк. 100%. Шавҳартон куҷо кор мекунанд? Шавҳарам ҳеҷ ҷо ҳози кор намекунад, фақат ки ҳози Москва мера, меояд, тамом, муҳоҷир. Строитель. Чӯ маро кабуд кардӣ? Сабр, сабр. Я ҳамун сабр, сабри бришка нест? Салом, созен, апай Манижа, фарзандо созан, 36-ум лайк ай худом, раҳмат. Ва алейкум ба салом, хушомадӣ, раҳмат. Ба анаҳа душмани ма омадак. Ва кия душману? Гулноза хоҳарҷон, хушомадӣ, алейкум ба салом. Зарина Давлатова, як як гуфтен, хиёлум бо ҳофизира сар мекунед, чӣ? Ҳама чиро ждать кунед ай ма. Чӯба кабуд карен мара. Карен мара. Охи, сабр кабутак хушрӯай. Мепар ёвонӣ кардӣ ку. Ман ҳам ёвонӣ гап мезанам, ҳам ғозмаликӣ гап мезанам, ҳам лубои хел гап мезанам. Салом, апаҷон, ва алейкум ба салом. Ҳамаша ардараш мекунам, и забони ман як забони дига шудаги. Немис шудаги. Ҳами садои баландаш хубай, ба ҳузур коромона карда тамошо мекунем. А ранги мо муҳоҷир будааст акамамо. Дӯстон, сайти боло дӯстони азиз, кадоме ки дар ин боло подписаться кардагӣ нест, дуромада подписаться кунед, дастгирӣ кунед, миннатдор мешаванд. Дарё влог, хушомадӣ, алейкум салом, шукронаи худо, созем, ай шумо пурсем. Душманҷон, бо обуна нашавӣ каналма, уд мекунам. Язна хубем, фарик ай шумора калон шидак, машалло. Фариска, почему ты не спишь? Я тоже не хочу, но мама не разрешает меня играть, говорит. И худаш нав мехеза, Идрисҷон. Бачаҷон, и нав ай хобш мехеза. Ай куҷои бачи мера хоб мекуна? Манижа, гап нест шумо дар, раҳмат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Манижа, лайка мондум, чанд рӯза серкорум, видеотона тамошо намекунам. Раҳмати калон, алейкум ба салом. Язма хубем, фарик ай шуморо калон шидак, машаллоҳ. Дарё влог, шукронаи Аллоҳ, созем. Хоҳарҷон, сози, саломатиё хубай? О, аймада калон шудай, бузболо шудай, зангир шудай. Видеои нав дастгирӣ кунед. Дарё видеои нав мондиян дастгирӣ ки Ғозмалик Салом куҷош алейкум, мешин мара апаҷон? нагуфтем. Зарина, ва алейкум басалом, хуш омадӣ. Охи чӣ да? Гуфтем ховӣ? Аз Қуръон. Шид? Ин овоз соз шид? Овоз соз шид? Овоз вообще нестай. Ма ҳарда шиштем. Қандалотои ма ҳарда шиштед. Шид, овоз нест. Ҳо, ҳо, шид. А, инами чӣ коре кард оператор куҷоеро наҷиқидай? Не, Шид? ман ҷиқида будам, просто и Google биромад. И Google девонаи кам-кам. Телефон Google биромда, овоз нобуд шуда. Ҳо, шид. Апа мегӯм, мара надидести чӣ? Дидестам ку, хондестам, нарафтеста. Просто ма гап задеста будам, овоз набудай. Хуш омадӣ. Дарё влог. 50 лайк, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Шид, ҳо, шид, По-братски. соз шид. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Тоҷикобод Сити ссылка мондиян, сура аз Қуръон ссылка мондиян. Кадоме ки ссылка монед. Тоҷикистонда чӣ навигари нарху наво, чӣ хел нарху наво да потолок? Ки ҷо салом алейк дӯстай? Салом алейк, Дарё влог, ма тамошо дорам. Манижа деловой шидай, эви наомадай. Эви наомадай, о. Эви келун келун ба фикр Ҳози ба аму кор ҳардуд мегардед, мегардед шав, ба ҳардуд хом меред то бега бошав. Аммо апам гуфт, ки микрофона намон, ки мепара, гӯш накардем. Гугл Не. ба дод омада, дидӣ? Дод охи бисёри ба дод мезанӣ. Ма гуфтам Апай микрофонро Дарё мондӣ, фунҷоза микрофон зур накем, фунҷозаша апаҷон дар роған сирх намекардӣ, беҳтарин модам обуна шавед. Оо оо роро салом алейк, ҳардутон мувофиқи якдигарен. Раҳмат, алейка салом. Фариска, пока пока. Скажи мне сладкий снов. Фариска уже нету. Безебай нарху наво. Микрофон овозтон тамоман гум шуд. Овозтон Гум шуд тамоман гум овоз. шуд. Салом, ман ба маъқулен Дарё влог. Хай бигам микрофону, ма худи ман микрофон Не, дошта. не, сода. А, ва ё мумкин дар пасанд. Манга маъқуле Дарё ба крида шавад, гуфтам Мустафо. Месозай ку тоҷикида бигем носки қимат шидай, мужской носки. Носки 23 Агар не феврал. Ман ӯ рӯз 14 феврал 14 февралда гуфтум, ки носки бигирам. Я носкиро гирифтум, 10 сомон гуфтум, э хаёз беста, дар 23 феврал мегирам. Рӯз сафед кара. Гуфтам, чӣ мегӯянд, 23 феврала тӯҳфаи асосиш гуфтум чия? Носки. Ба Дидед охан бачо созай, бачо нара бошад созай. 23 агар носки табрик Созай. кардан ку рӯзи 8 марта просто як дона, як дона гул табрик кардан дар кор, тамом. Ман инҷа бе микрофонам овозот созай. Охи хеле гап задеста, мега пасттар гап зад. Дарё влог ҳама видеотона тамошо мекунам. Акай Солеҳ соҳиби носки мешида ё мо занако фақат эконом мекунем барои ҳамин. Фаридун дар Тоҷикистон зан мегирад, тоҷикӣ акиша намедонем моҳа. Э, овоз нест. Дар паси да? 8 марта фикрша кунен. Рост мега акаи Солеҳ, ай худат паст ёфтен носкира. Звук нету. Э, неки. Звук яке нету, звук яке ҳаст. Хай биё биканем микрофон. Биё бикан ма. Дӯстони азизам, ман худам ку микрофонро баланд гап мезанам, иро монда дар пеши ман, мара хиҷолат намемонда баланд гап занам. Овоз 100% ай ҳаст, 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 ҳама ҳаст нависта. Ҳамин 23-юм да подарка мегирӣ, 8-ум мешава, командировка мерава. Звук ҳаст, созай, нақс, худоро шукр. Салом либи, ва алейкум ба салом. Ҳо, соз шид, овоз ҳаст, ай носки ҳаст. Дӯст, хушомадӣ. 80 нафар, 52 лайк, ҳам лайкҳоро монед по-братски. Чида гирифтиш? Овоз, овоз фасонай, ака Манижа. Ссылка Муҳаммада болода намон. Биё, Муҳаммад, ссылката биёр, дар боло закрепить кунем, дӯстони азиз. Ҳаст. Муҳаммад. Созай, овоз, звук буд. Ҳози чӣ хеле звук? Ҳози, ҳози агар безеб боша, бо гашта мемонем микрофон. Муҳаммад, ссылката биёр ё ки бидура ҳамунҷо ссылки аве биги дар боло. Акай соле, шумода чӣ подарка мекунен? Ҳашти марда ига подарка мекунен, рехта мера Россия. Короче, дӯстони азиз, ман нигоҳ мекунам, ай ҳами рӯзи 23 феврал чӣ табрик подарка мекунам. Агар як носки подарка кард ку, ман ҳаму ответ як дона гул, як дона гули садбарг медорам. 20 сомон да? Намехарам, девона, чӣ мерам ягон ҷо мекунам. Ҳоли ҳама ҷо гули садбарг пур шуда. Хай, гули садбарг набошад, гули сиёвуш. Ма ҳеч наёре. Гул. Носки надор, я носки мехарам. Носки дорум, ина, девона. Дӯстони азиз, на канала закрепить кардагим, будроед, обуна шавед канали. Закрепить кулаку. Кадом? Ҳозир меша, ҳозир, ҳозир созай. Касе ҳаст, ки кам намемона, ки дар бари апаи Манижа шина, звук нест гуфта. Тоҷикобод Сити аз куҷоед? Камтар паст шид овозтон. Овоз ҳастай, просто як хелаш издеваться доранд. Саломат бошен, ҳардутон шух буден, ранги мо. Бале, салом. Акай Соле, какой привет, такой ответ. О, бале. Хуш омади, Савдо ТВ уяли. 100%, 100% овоз буд, чӣ хел бо. Ассалому алайкум, Самира Самирчик, ва алайкум ба салом. Хуш омадӣ, Орзу Назаров, морам дастгирӣ кунем. Ага, салом, хубен? Овоз ҳастай, созен, хубен? Хуш омадӣ, Самира Самирчик, шукронаи Худо, созем. Апай Зебунисо, хуш омадед, шукронаи Худо, мо созем, ай шумо бипурсем. Канали марам подписаться кунед. Салом, созен, хубен? Абдулло, ва алайкум ба салом, хуш омадед. Я меборид. Гули қоқуф баромдаги, гули сиёвушам буромдаги, гулои ҳар хел гул буромдаги уже. Мега як корона куда сари апай Манижа. Салом, дугонаҷон, свети, ручная работа, хуш омадӣ, ва алайкум ба салом. Не, ай шӯхӣ берун, овоз паст шид камтарага. Ҷиянакҳои ма созанд, шукронаи Худо, созанд, соз гаштем, шукриёдо, хуш бошед. Ин ози ду ҷиянтон дар ҳамҷае ки намеоянд. 57-ум лайк, дӯстони азиз, 80 нафаре. Фаридун. Апа, созай, овоз вообще нарасем. Э, Фаридун. Аҳа, нагин и шаҳ аруса. Хуш омадӣ, ки Ғариб ТВ, хуш омадӣ, дода. Часпида, бо часпида сар кард. Салом алейк, созен, хубен? Манижа, фарзандо созан, хубан? Худованд нигаҳбон боша. Исомиддин Назар, Исомиддин Насиров, алейк салом, шукронаи Худо, созан. Ҳамиҷоя часпид. Созам, саломат бошед. Якдигарфаҳмӣ боша, подаркара чӣ кор мекунӣ? 83 нафар, 60 лайк. Дӯстони азиз, лайк монед, сад кунед амира, 83 лайк кунед амира по-братски. Якдигарфаҳмӣ боша. О, дӯстони азиз, ҳами гап дар якдигарфаҳмӣ. Агар мо дар туҳфа дар кор нест. Точно. Точно. Ҳоли дар эфири хеле гузори. Якдигарфаҳмӣ бо туҳфа бо беҳтар мешавад. Памир, дело не в подарке, а в внимании. Ассалому алайкум, Саиди, ҷумъа муборак ба ҳаматон. Беҳрӯз Ҷумъаев, ва алайкум ассалом, хуш омадед. Шаҳу арӯс зебанда, меги сари тахта истоде. Рубинона ма лайк монам, рубинон я лайки, лайкотон бумонем. Созен, хубен? Шукронаи Худо, созем. Ғариб ТВ, худосозӣ, хубӣ? Касе подписаться нест, подписаться кунед. Ранги Фариза бугум, дӯстони азиз. О, дӯстони азиз гуфта, зиндагӣ тинҷ боша, хонаи обод боша, туҳфа чӣ дар кор? Ана кина апай мома Дилия Рецепти рафти, а? Москва бо салом алейк, Манижа. Соля, барои доказать эфирамон ҳаштумда нишон ште худат гуфтӣ ку. Алейкум салом, апаҷон, хуш омадӣ, Дилия Рецепти. Шукронаи Худо, созем, худо сози, хубӣ, чӣ ҳол дорӣ? Акай Соли, барои духтаро созем, хубе, намакаса мега, ни апай Дилия Рецептай. Уш дугонаам буд Дилия. Иш апамай. 83 нафар, 68 лайк, ҳозир ҳама лайкҳош намонда, дӯстони. Дилия, шумо созен, раҳмат, Дилия, Дилия Рецепти, апаҷон, беҳтаринен. Гулнора Файзова, рост гуфтӣ. Боё мегрезан ку, куҷо вақте эфир кунем, мегрезан. Хуш бошӣ, Манижаҷон. Ҳо, омадам. Ҳо, гуфтум, ина эфир дуромада тонси, значит, рафтед. Ваалайкум салом, апай Дилия, нағзем, хубем, Худоро шукр, созем. Марам мегум, апай Дарё, раҳмат, шукри Худо. Алайкум салом, апай Дилия, ҳози влоги охиронтона тамошо кардам. Морам дастгирӣ кунем, ки боло равем. Иншолло, меравед. Мустафо, раҳмат мега, ососта меравед. Гап да чӣ неста, якта шеъри модар хонен, апа. Майлаш, ҳо, шуморо мегум. Ҳози ман шеъри модар Якта шеъри модар хонед. Ҳози ман шеъри модар мехонам. Тона гӯш кунед. Биё. Чӣ куштӣ? Чӣ куштам? Манижа, соҳиб монден эфира. Соҳиб намондам, а? Ман намедонам. Намондам. Мон охи. Ҳози мемонам, ҳози бестаг як шеър бихонам. Соҳиб намонда боши, безе? Барои одам камай. Барои аввал одам камай. Биё, ман шеър мехонам. Биё, хаҷмши. Чида? Просто. Бухон ку шеър. Туи дармон ба дарди бедавоям. Туи ороми ҷони бенавоям. Туи ганҷи ниҳони бебаҳоям. Надидам беҳтаре мисли ту, модар. Ту ҳастӣ роҳкушои рӯзгорам. Ту ҳастӣ ғамгусору ғамбарорам. Туи бо чашми чор дар интизорам. Надидам беҳтаре мисли ту, модар. Ту бошӣ зебуҳои дари ман. Ту бошӣ сояе андар сари ман. Ту бошӣ ёвару ҳам раҳбари ман. Надидам беҳтаре мисли ту, модар. Туи равшангари шабҳои торам. Маҳу хуршеди дар лаъли наҳорам. Туи сарсабзи ҳусни баҳорам. Надидам беҳтаре мисли ту, модар. Ту бошӣ саҷдагоҳу қиблагоҳам. Ба ҷуз меҳрат дигар подош нахоҳам. Туи бахшандари ҳар як гуноҳам. Надидам беҳтаре мисли ту, модар. Не шиду просто, короче, нахостам. Ина, дӯстони азиз, на Фарик. Салом алейкум, дӯстони азиз. Всем Касе привет. Агар намешноси Фаридуна, ина Фаридун. Ки мара намешноси? Иста бишӯхӣ. Раҳмати калон, апаҷон. Бухон, чӣ нахон, соитшон. Раҳмати калон, апаҷон, ина хон. Лайкҳоро монед, лайкҳоро сад кунед, аз сад одам бисёр омад хонамон. Лекин лайкотона намонда омадед. Бетушо омадед хонамон. Манам модар надорам, рӯзи Худованд гузаштагонро раҳмат кунад. Раҳмат, апа, видеоҳои беҳтарин мекунед. Салом алейкум, модератор, ва алейкум ба салом. Кадоме мо обуна нест, обуна шен. Иншолло, мо ҳам мешавем як модари тоҷик. Дӯстони азиз, касе обуна нест, як модари тоҷик да будурен, обуна шавем. Комментарий монед, япамам обязательно мешавад. Салом ба ҳаматон, рӯзи саиди ҷумъа муборак. Алейкум ба салом, хуш омадед. Кадбону тоҷи Дубай, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Фариза куҷода, пайманҷ куҷо шуда вай? Роза Миннатдор, саломат. Фарик бачаи зурай, беҳтарин бача. Ина Фарик, дӯстони азиз, на. Яқуб Раҷабов, ва алейкум ба салом. Ҷураев Фаридун. Год рождения 1978 год. Памир Кришна. Фарик бачаи зурай, ана зеби эфир омад, Фаридун бошад. Истар бишине. Занак, ай бари ма дур нашиҷ ва. Апа, мегум, як минут дур намести, аякай соле чӣ хел Россия ровиш мекунӣ? Салом, Фаридунҷон, додаракам, чанд солаи? Модератор, ӯ рӯз шумо пурсидеста будед шавҳартона ё ки кия гуфта, навай ина бачамонай, Фаридун ном дора и 18 солай. Салом алейкум, апай Зерина. Ҳамноми бачаи ман. Чӣ кардед шумо, созин худем? Саломатӣ созай бу. Ягон хоҳар пора Бевафо надорӣ дунё бу? ва алайкум ба салом. М? Ҳа? Ягон хоҳар пора надорӣ? Всем привет. Привет. Салом, Бевафо. Дӯстони азиз, касе нав омадага, лайкҳоро монед. 73 та лайк. Лайкҳо садам нашуда. Фарик, привет, Бевафо дунё. Привет, Як Бевафо. сол хурд будай, бачаи киногиай. О, ягон кино дошта бошӣ, марҳамат, даъват кун, мера иштирок мекунам. 83 нафар модератор. 83 нафар, 73 та лайк, 10 одам дига лайк мондагӣ нестай. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Беҳтарин, машаллоҳ. Фариза, биё чуҷохӣ, биё, эфири оилавӣ кардестем. Биё, красавицаи ма, ина принсесса. Дута узви хонавода дар И хизмати модар ватананд. И 24 соат ин ҳами дар планшету телефон. Букуш, чуҷа. Планшету букуш. Апа, садқа барот Фарик, иқа бачаи хушрӯай. Фарик бачаи боақл, бачаи зура некиё. Гисар бо алайкум ба салом, хуш омадӣ, шукронаи худо, созем, ай шумо бипурсем. 73 лайк, раҳмат барои лайк, лайкотонро бумоне. Ин букуш, ки автор мезанам, эфирмоно удалить мекуна. Насмер мекушам. Хуш омадед ҳама каса, кадоме ки лайка намода, лайкҳоро бумонед. Тез тез бинависед, ман мехонам тез тез. Дӯстони Ана азиз, салом гӯ. Салом Салом, гӯ. дӯста азиз, мо мехоҳем имрӯз Қати шумо гап занем. Азиз шумо гап. Фарик, айнои ман Фаризаро мачку. Биё, Фариза. Шумо? Планшета букаш, жалоб наёя, ҳавай мегум. Садбарг, алайкат салом, хуш омадӣ. Сура аз Қуръон ссылка мондиям, Мустафо ссылка мондиям. Кадоме ки дар ҳамин ссылкаи бологӣ обуна нестед, омада обуна бишавед. Салом, салом, Фариза. Салом. Салом. Беҳтарин, беҳтарин, Худованд ҳамавақт соқу сарҷамъ бошед, зебандаен, бовар кунед, бениҳоят хурсанд шудам. Раҳмати калон, апаҷон, обод бошед. Салима, Фаризаҷон сердечко рӯй кардем, овози ширин дорад чӯҷача. Оҳ, саломат бошӣ, Фаридун. Фаризаҷон, салом, асал айноми марам Фаризчика муча кунед. Беста. Бе, минут. Фаризчика мучаку. Оз бе, оз бе. Я минут бест. Чикор мекунӣ бедавои мана? Э, бест. Фаридун ба бачаи ман монандӣ дорад. Оҳ, саломат бошӣ, Фаридун, овозакҳои ширин дорад чӯҷача. Салом, дӯстони азиз, мо мехоҳем пути путишка. Язна апанда монандем. Қошомон, асоби наим қошомона. Апаҷон, чӣ хел ҳамин сурати рӯи видеора мемонӣ? Алибо мекунӣ ку, ман мекунам, намешава. Ва ята программаи мекунӣ, ба мемонӣ. Ассалому алайкум, ита дахта лайк бигӣ, ина духтар лайк бигӣ. Дневник мусулманка, хушомадӣ, раҳмат. Бо нахӯрем, Фаризичка. Беҳтарин Фари, гапи мара дар замин намондӣ, муч кард. Бачаи программа соз мекунем, ба чӣ программа соз мекунем? Фаризачаи асал, акам сара сафед кадай, акат сараш сафед будай, буди киш. Ма синфи нуҳум сарум сафед шуда буд. 88 нафар, 76 та лайк. Инам, инам. Дӯстони Иҷа азиз. Грин арта ча ҳами хелай ба англисӣ менависи, грин арт. Чӣ? Ба ҳавай мекунам, не вай вуй. Как называется эта программа? Грин арт. Green Art. Соня куҷояй? Соня мактаб дай. Фаридун, кору боро чӣ хелай? Хонданиё чӣ хелай? Хондано фақат Созай. кор дар прокуратура. О, Корш дар суду, дар прокуратура. Дӯстони азиз, дина мо бояд суд да мерафтум. Суд соати 10 файро кардагӣ будам. Барои як вақт гуфтем ку телефони Фарика гирифта буданд. Ҳамонҷа рафтем, протокол карда буданд, дар суд додагӣ буданд. Дина рафтем, соати 10 да бояд суд мешуд. Ки номаш чӣ буд? Аловуддин худораҳматӣ. Аловуддин худораҳматӣ мурда, ҳама да чӣ Ҷанозу рафтагӣ буданд, суд нашид. Дига то ҳозир занг назиям. Як бор дига Фаризаро мучӣ кунам. Як, ду, се. Фурқат Ниёзов, алайкум салом, раҳмат. Салом ба ҳама. Ваҳдат Делавой, ва алайкум салом, хуш омадӣ. Ранги худум ака. Памир ту памирци или памирка? Мара навис, мефаҳмонам. Творческий студия дори? Фаридун красавчик. Ки дуз дидай будай, ки суд ташкил кардан? Ташкил кард. Дуз не, не. Дуз не, и беғарз ай ӯ телефонша дуздидагӣ, бо мактаб телефон бурда буд, телефонша қапида будан. Баъд чӣ кадак? Як бор ман рафта гирифта будам, ӯ як борош хай халос хӯрда буд, бо дуюмбора гирифтан, дуюмбораи рафтай язнатон иш сабукайда ҷанг хӯрда гирифта протокол кардиянша. Ба нағзӣ ҳал накардиян, ҷанг шидиян. Ман рафта будам, гуфтум хумо бечора гирифтум, хай гирифтум як бало када сум дода. Ин не Фурқат ҷанг хӯрда. Ниёзов, салом Мо акаҷон, суд хоҳарҷон фармудан. Фаридун, Соня, Маҳваш, Фаридун, мо ай Екатеринбург. Алейкум ба салом, Фурқат Ниёзов, хуш омадӣ. Касе дӯстони азиз нав омадага, лайкҳоро монед. Озумон Якҷоя омодаст. дует хонед. Ва Дарё влог, раҳмати калом барои ҳамдардиятон. Мая подписчики шумоям. Салом алейк, Али Умаров, ва алейкум ассалом, хуш омадӣ. Ҳавсиф ви безеб ку, хай худо ба хайру гузарасудо. Поэтому Таев увидит. Ки? Лайкҳоро бимонед, лайкҳо бояд сар мешид, не ки нашид. Мактабҳои Тоҷикистон ҳамиш безебтел намемонанд. Бале, намемонанд. Ассалому алайкум, хубен хоҳарҷон? Машалло, беҳтарин оилаи. Муҳаммадҷон, алайкум салом, шукронаи худо мешава, хубе. Ман шумо бипурсем, раҳмати калон. Ва алайкум басалом, хушомадӣ мега. Кадоме ки наомадай, хушомадай, лайкҳоро бимонед. Ҳама каса рост мега ку байди Тоҷиддин Муҳиддин кати Муқаддас Набиева хонен. Ваҳо! Тақи басарам, тақи шоҳи басар. Гитара биёр, гитара биёр, оли тавлака биёр, доираро биёр, эма ча сараш кунем. Эма шӯхисам, Фариза. И Фариза сразу гитар дарафтеста. Апаҷон, шерои худораҳматӣ падари мара намехонен да ӯ каналтон? Сабр, нависта будӣ, ҷавоб дода будӣ ку, бинавис гуфта. Бинавис гуфтум ку. Да ватсапай, да комментария бинавис, ватсап. Ватсап монастай, да ҳаму чи сообщество биги, бинавис, мехонам, чо намехондам. Манежаҷон, ин қадар модари меҳрубонӣ, раҳмати калон. Умед Умедов, салом алейк, ай Уяли Сити, хоҳари акаш. Ҳама соз, тенҷ? Алейка салом, акаҷон, шукронаи худо соз. Шумо созем, хубен? Янга соза, хонагиҳо ҳамакаса созанд? Занг мезанед? Ҳо, мешавад, дар комментария нависен. Манижахон, беҳтарин шеъри модар. Ман дар ғарибиём беҳад модарро ёд кардаам. Фаризаҷон, тарафи ман нигоҳ кун. Бевафо дунё мактаби як мера. Фариза. Фариза, ма гуфтум планшета букуш. Автор мезанад. Автор мезанад. Букуш. Биё иҷа, тарафи камера нигоҳ. Биги усудамон планшета. Мехалтон. Ту микрофон қад гап мезани бо. Ту красавицаи, биё хи. Ту бугу, туро куҷо ёфтагем, гавзан, дӯстони азиз да? Дӯстони азиз, бугу, мо туро куҷо ёфтагем? Тарафи камера нигоҳ хи, тарафи ман нигоҳ накун. Усу нигоҳ ку, гавзан. Хестол ху. Ай куҷо ёфтагем туро? Ма чипсив када гашту, папаш хас када яйҷо қапида. Чуҷо буди, а? И короче, чуҷо будай, Бернодо тип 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 када гаштай, ма рафта будам ки дидум би чуҷара. Хес када қапидам ша ба. Ба хона овардам, калон кардам, а? Янам хеле. Хоҳарҷон, чанд соле, агар махфӣ набошад? Бисар теҷе. Хоҳарҷон 3 сола, Фаризаро гуфтасти, 3 сола. Ман насиб, иншалло, ба рӯза бирасем, 28 сола мешам. Як шеър бихон, Фаризаҷон, ино ки боша, магар имкон боша. Фаризаҷон, ино ай они ту. Ана сердечкаро. Ягон шеър намедонӣ, бигенша хона Фаризара. Бихе, шеърото бихон ба микрофон. Бихон. Шеърото бихон, ай Алло. Бихон. Ай зайчику. Зайчика. Ягон шеър дига намедонӣ? Тирамоҳ бихо. Тирамоҳи зарниса. Тирамоҳи зарниса шарда ваҷона қадр. Ус нигоҳ кун. Қатраҳои қадр ханда ҳапол чило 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 ҷомаи зар зари румоли румоли на зарат зарат зари зари шитоб шитоб накун ҳузур нара кане дигар мемон. Баланд гавзан охи, баланд. Анаку ягон чи Папар дига. бихо, медонӣ? Папа папар медонӣ? Папа папа дарагой. Тарифи усу нигоҳ кардам. И ма ваҳ навистум дар комментария, апаҷон, бинед. Ман надидам, бешухӣ мумкин бисёр боша, бо номадай. Имконият бошад. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед, илтимос. Лайкҳоро сад кунед. Салом, хуш омадӣ, на чуҷо сипси. Аммо мемолумша ки чӣ хел 28 сола Фариза, фарзандатон 8 сола. Ам мадиятр худо бития да 10 солаги тамети. Ҷони ширин, салом апаҷон ва акаҷон, мехоҳам Фаридун ягон байт бихона. Яқуб Раҷабов ина ин қадар чида. Шукронаи Аллоҳ, хоҳари акаш ҳама соз тинҷ раҳмат. И бечурӯки маҳваша дидестам, ранги хоҳари Омина шай шух дугонаи Омина меши бугу маҳваш хона. Маҳваш нест, ай Фариза. И Фаризае, и Маҳваш Фаризае. калонмона дар садикай И маҳваш. ардараш мекунад. Тараф накохи. О, Оминарам дида будум, тап тап кардум меоя. Бити акаш. Ҳамон рафтагим да. Афсӯс пешумда нест Фаризаҷон, агар не мегазад ана. Салом апай Булуида, ҳамин фари катима закс мекуна, паспорт гирум чанд сумда мекуна? И хеле бизнеса бигзарем бо. Всё хорошо у вас, Фариска, умничка. Алейкум салом гу. Алейкум салом. У нас всё хорошо. У нас хорошо. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед, сад кунед лайкҳоро. Ба гитара байт хонем. Ба гитара байт хон. Модератор, это длинная история, влогошона бин мефаҳмӣ. Хай ба ҳаматон, ман рафтум кор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бیا каштам. Фариза. Э, бо наҷа ки бикушӣ. Чӣ хеле гудаки ту. Ба гитара мехонӣ ба микрофон? Овоз ҳастай, Олбес? Салом. Овоз ҳастай, дӯстони азиз? Молодец, Фаризахон. Дӯстони азиз, ҳамин овоз гап занед, овоз соз боша, Фаридун оли мехонад. Не серьёзно. Охи гап дар регистрация да ӯ чӣ нест, ариза овоз ҳаст, овоз ҳастай, овоз мегӯям. Ҳамаш созай овоз, созай, овоз ҳастай. Биё хай як кукур Салом бихон. алайкум, овоз бениҳоят зурай. Э, на кухли. Қарор бе, Фаридун. Песен еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой. Звездой. Солнце мое. Забыл аккорд. Э, Озбек дӯстони азиз. Да байни байд оз бес меги. Э. Телефоншо бигир, да ёдиш меояд. Пачкаси бигир телефон. Ман бихон. Комментариёро. Хуш омадед, дӯстони азиз. Микрофон мети, мара ханда мегир, ранги чӣ да ёду мезанад. О, я вақто да Телевизори Хатлон тамошо мекардем, ман мегуфт ҳозир пахтачиниро касе ки бисёр мечинад нишон. Омай дед мезад хи микрофонети. Касе чанг якум ҷоро иқа, дуюм ҷо иқа гуфта бояд чӣ медод наша, вай дед мезанад. Ба канали тарбиявии ман обуна шавед, албатта дастгирӣ мекунам дар он ҷое ки Манижа микрофони ҳамсоямон кам мешава, кар мешава. О, ҳамсоя кар мешава. Чӣ да ёдат механа? Ассалому алайкум дӯстони азиз. Салом алайкум дӯстони азиз. Ман мехоҳам шуморо. Не, ҳоз бисар. Салом алайкум дӯстони азиз. Ҳози рафиқ хеле ҳофизмон репетитсия кардеса. Кордо даёдаш меояд ба мехона. Ай дарс омада гушнай. Барам кордоро гум кадай. Как-то скучно где все. Охи ки стройка куҷоди апай Зарина зиқ шудостай. Қиссаи навбатӣ бо номи Эрка калон кардани фарзанд балои ҷони волидайн аст. Ноз нокарда гап зан хай да эфир буромадӣ. Э вое заблокировать пользователь. Салом апай Манижа, созем хубен шукрона худо соз икром. Беҳтарин хон. Зарина сабр ё кади. Дадаҷона ёд кадаам. Ва ягон ҷо хова якай рӯзам сабра мегум ёд кади Аминаҳо. Куҷода бошад сабр уми Асмоа ки Сафохолов Исусу ами хоҳарои ма куҷода бошанд ита намеоянд. Хоҳаро дӯсто имя хай имя понятно гуфта ки шаваро меоянд. Ношигириш гапҳои зур дорад. Лицей мехонад? Не, лицей намехонад, мактаби як. Всё? Дӯстони азиз, хай дастгирӣ кунед, лайкотона монед, да ёдуш омад. Ҳофизи навбатӣ месарояд. Песен ещё не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Гап задам ба забони русӣ, узбекӣ, мо тоҷика ҷавоб дода мегирем. Сестри брати, алейкум ба салом, хуш омадӣ. Сестри брати, хуш омадӣ. Бо иҷо як каси дига мо Умр Тиҷи, хуш омадӣ. Икром Ибодов, хуш омадед. Орзу Назаров, марҳамат, ба русӣ гап задан бигӣ, мо ба тоҷикӣ перевод карда ҷавоб дода мегирем. Чӣ хел бачаи спокойный додӣ. Има духтар будум, не ки бунтакам. Духтартон ҳамноми ма, апай Манижа, Маҳваш номи ма, фаҳмо Маҳваш. Имя дияр тарҷо шид. Ма Орзу синфи 4 мебошам. Мо ҳам як вақт дар Россия будем. Фаҳмо. Лайкҳоро сад кунед дӯстони азиз. 5 лайки дига монед сад мешавад. Лайкҳоро сад кунед, 49 минут шуда будай эфирмона. Орзу ба англисӣ гап зан. Чӣ хеле ки удобно, янам хеле гап зада мегиред, не ки мо ба тоҷикӣ ҷавоб метиҳем. Хай, шумо мефаҳмед ки тоҷикира аллакай. Не, Фаризаи мо як минут хаб намекуна, як минут наҷумида намеиста. Қарор намешина. Кирмакай, кирм. Вақте Фаридун мехона, як раҳме меояд, аз кадом сабабе боша, меҳрдорум, ҳамчун модарвор дуогӯи шумоем. Раҳмати калон, апаҷон. Ҳамун келун ту ссылкаро рӯй накардӣ? Ваҳ, да ӯ телефоная. Ҳози ба гап мезана, ба мега ки мара файрон накардед. Фаридуна нишон додед, ту мара гап назадед. Ина Уми Асмоа да омад. Алейк салом, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Карду Манижа. Карда боши, шид худаш виноват номад. И во алейк, э раҳмат барои лайк. Ман нав ма канал кушодам, манам дастгирӣ кунед. Гап нест. Хуш бошед. Ва алейкум салом, хуш омадӣ, Уми. Ҳозир қимаш кунам. Овоз чӣ хабар рафтеста, дӯстони азиз? Ҷони ширин, додарҷони ма, зинда бошӣ, Фаридунҷон. Сония созай, куҷодай наметова. Апай Манижаҷон, Маҳвашҷону Фаризара муч кунед, айтани ма холаш. Майлаш, шукронаи худо, созанд, ҳатман ки муч мекунем. Лайк от меня, спасибо. И хабдам духта уже. И не, ака и хона мондай, ӯ ба просто акам ҳоло шӯхӣ мекунем, тақдир кашидагӣ боша, ба келин меша. Хуш бошед, апаҷон Зарина. Созен, хубани хабаро дар тоҷ. Чӣ хабаро дар тоҷ? Шукронаи худо, созем, ҳечи. Маника, Фаридун, ты молодец, успехов тебе. Хай, апай Манижа, беҳтарин эфир шумода, барори кор, ман равам, бехафагӣ. Хай, майлаш, хуш омадӣ, барори кор шумода. Акай Расул, хуш бошӣ. Фазлиддин, ҳамшари сози қурған ҳам тарафа зур, гап нест. Раҳмати калон. Тётя Манижа, вы почему так похудели? Э, не похудела я. Наоборот, фарбе шуда. Очень жаль. Просто ма моҳи октябр сар мешавам, ма камтараки хеле гӯшт мегирам то моҳи феврала. Бо моҳи феврал охир шидан гирифт, хароб шида, то ҳамун вақта мерам. Организмам ҳамихелай. Овозатон беҳтарин, имрӯз эфир зура. Ё ассалому алайкум, худованд нигаҳбон. Ва алайкум ассалом, хуш омадед, апай Мавҷуда. Рӯзи саиди ҷумъа муборак. Раҳмат. Ина бо омадам, хуш омадӣ, Самира Самирчик. Ва алайкум салом, апай Мавҷуда, хуш омадӣ. Фарбе наша, пир метовӣ. Не, ман фарбе намешавам ака. Салом алейк, сози хуби, апаҷон. Товон медиа, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. И Фариза агар хаб куна, як чи хӯрда меса, ба хапай. Шер ай киҷо меёвӣ? Ай Гугл. Куклачаи ман. Кӣ гуфт? Апаҷонаш. Апаҷони очаи Самира. Самира Самирчик. Ина ному да ёдаш аст, мегум очаи Самира, мега Самира Самирчик. Ҳам қачае ки ҳамин номҳои чиёро ҳамаша медонанд, ай ма гап занана. Садум лайк аз номи ма, шумо беҳтарин модар ҳастед. Раҳмати калон. Апай Зарина, хароби хушрӯҳай мегӣ. Салом Озарбойҷон, апаҷон, чӣ хелен? Алейкум салом, ай Тоҷикистон, шукронаи худо, созем. И Федя ита серьёзно шиштай. Гишнай. Беҳтарин зани хоксорен, апаҷон, барои хоксоритон дӯстон медорам, апаҷон. Раҳмати калон. Салом, Нигора ҳамроҳи, ва алайкум ассалом, хушам. Оҳ, мемурдум ша. Акай Расул, чӯва мезанӣ ай? Салом, лайка биқаб, Манижа. Ва алайкум ассалом, раҳмати калон, Сумаяҷон. Асмоаҷон, фарбе бошӣ, шикам кашол. Валиҷон, алайкум салом. Майлаш, хоб, худованд нигаҳбон. Салом, апаи Мадина. Апаи Зарана, не хай, камтар фарбе бо хушрӯай ку. Ак фарбе хеле. Рӯзи саиди ҷумъа муборак, Фаризаҷон. На, нишон тиен. Ина, Фаризаҷон, ина. Ина ми Фаризая. Я шеър мехонӣ? Ҳозим пайдо меши, ҳоз бе. Салом, хоҳарҷон. Ту невидимка шудагӣ. Ина омадӣ. Салом, хоҳарҷон, беҳтарин рӯзи саиди ҷумъа муборак. Шукрона, хушомадӣ. Ва алайкум басалом. Алайкум салом, Мустафо. Манижа нормал ния. Куклача, бира апаҷони Маҳвашта фарёд кун. Апаҷони Маҳваш дастсадикай. Ирӯз бо вай кино доштай. Апаҷони Маҳваш дастсадикай. Фаридун додарҷон, чӣ хеле, худоҷон бахти сафед тия, иншалло. Омин, раҳмат. Сабр, ва алайкум басалом, хушомадӣ, раҳмат. Ҳаматон дар амони Алло бошед. Ман рафтам пайи кором. Майлаш, хушомадӣ, барори кор. Апаҷон, ман шуморо дӯст медорам. Манам шуморо дӯст медорам. Ва алайкум салом, Сабоҷони асал, хушомадӣ. Ранги кукула барин, апаҷон Фаризача. О, шумодам муборак ҷумъа, асал. Хуш бошен. Салом ба шумо, пешравӣ хонам. Алайкум салом, Назир 777. Барои кукулаҷони ма ина Фариза сердечка. Апаи Манижа, қайсингилои мада монанден. Вай Адолат ном дора, қайсингили мада. Куҷо будӣ, ку нақл кун. Иқа ширинакай, Фаризаҷони мо. Ҳо, и ширинае, некемамха беҷуруқай. Хулиганай. Ира ҷугёду метиҳем. Апаи Манижа, қайсингили мада монандед. Мара меги, Зарина. Биш я ҷоду хападам. Ой, дӯстони азиз, мебинанд, ту гандаи, дига лайк намемонанд. Сахт касал шудам. Худо шифои комил битиҳад, сабр. Спасибо. Чисто спасибо. Пучок доди, спасибо. Пожалуйста. Пожалуйста. Уми ина боли қашаб дорад, Расул. Чо кади, Фаризаҷони ширинчаи холаш, салом. Салом бугӯ, холаҷон, салом. Салом, холаҷон. Раҳмат, апаҷон. Ку Фаридун, ята бухон. Я туя тамошо кардам, свидетели арӯс фарбечаи хушрӯ будай. Сарвиноз Валиева, ва алайкум басалом, хушомадӣ. Мехонӣ? Готов? Бухон. Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна и не вижу ни одной знакомой звезды. Я бродил по всем дорогам и туда, и сюда, обернулся и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет серебристым крылом, что, взлетая, оставляет земле лишь след. И никто не хотел быть виноватым без вина, и никто не хотел руками жар загребать, а без музыки нами, А без музыки на миру смерть не красна, а без музыки не хочется пропадать. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет серебристым крылом, что, взлетая, оставляет земле лишь след. Ана ки хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дига ман аз ҷое ки нахондам, мехонам. Випикс ва раҳмат барои лайк. Ассалому алайкум, апай Манижа, шумо нағз, бачаҳотон нағз? Апа, шумо ягон кондитерский хондагӣ? Майрам Юсупов, ва алайкат ба салом, шукронаи худо, соз. Не, ягон ҷо хондагӣ нестум. Фарида, Фаридун, дар оянда касе ки дар насибуш боша, рус, тоҷик, англичан, узбек, худаш медона, ба мегирад телефон, ма зарядаш мебара. Хайхон, салом. Сумая, ва алайкат ба салом. Инамҷа шуморо очаи Саиду Умарҷон, Саид Ҷафарҷон пурсидеса буд, барои шавҳартон дар куҷо кор мекунад гуфта. Ва алайкат ба салом. Якта суруд заямая шикамики. Салом, имя, ва алайкат ба салом, хушомад. Хай, апаҷон, худо нигаҳбон, худо нигаҳбон. Ва диди, ма ай астекор омадум, ози харид кардӣ охи? Шукри Алло, саломат бош. Салом, раҳмат, Фаридунҷон, ва алайкат ба салом, хушомадӣ. Фаридун зани узбечка мегирад, дар як влог гуфта буд. Ва алайкат, хушомадӣ. Душевно, Фаридун, продолжай мегӯяд. Салом, апаҷонсози. Фаризаи Ширинак, апаҷон, чандсолаи? Чандсолаай Фариза? 3,5 солаай, агар маро гуфтеса бошӣ. Ва алайкат ба салом. Ма Тарона, ма 28 сола мешавам. Пешакӣ тарсондумша, я в шоке. Салом, Фаридуна, биген я тоҷикиша бухона ку. Бо тоҷикиш чӣ хел мехонад? Рухшона Пирова тоҷикиро намедонад, шеър намедонад, оли ҳами адата русӣ аз ёд кардагай, тамом. Всем вам всего доброго. Хай, иша бухон, Фаридун, русиша бухон. Всем вам всего доброго, вы молодцы. Фаридун, нет слов, успехов. Моника Якубова, огромное вам спасибо за поддержку, очень приятно. А, Зарина, охи номи байда нависти, надидум, амро хон. Гисар ТВ 11-ум. Фаридун ягон байди тоҷикӣ хонда метавонад? Не, ҳозирашта. Фаридун международный человек. Не, Зарина, Асмоа, гириб шидем. Хай, дӯстони азиз. Пешакӣ Кока-Колара тарсондум, Коқалара тарсондум, гуфтум холаи арзонам, и дафъа шефо фарёд мекунам. Арзон кард охи. Фаранги Кулобӣ, алайкум салом, хушомадӣ, акаи Расул. Хай, байни хучон хандесан. Сабр куҷо дай? Сабр дадаҷонаш гуфтанд, ки касал шидай. Чӣ касал шидай? Дӯстони азиз, касе наомдига, лайкҳоро монед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Чӣ ба ҳамин хел мехонен, саволҳоро ҷавоб наметиҳен? Самирҷон, чӣ хеле саволҳоро ҷавоб надодесам? Ҷавоб додесам ку. Апай Заринаҷон, созӣ? Ҳо, арзон кард. Хай, арзон карда боша, шид. Сумая ҳамин хита пурсидеса буд, я занак барои чиш, барои бачаш шавара да детский чи неврохирургай мега. Салом, соз, худут созӣ? Самирҷону бибику куҷода навистай? Ман нахондам саволашто, бо ҷавоб хондам, ҷавоб надодам. Наёфтестам, охирали амрукофт. Самирҷон. Ман ҳамаро хонда ҷавоб метиҳем, ҷавоб метиҳем ва ё худшон мефаҳманд. Дадаҷона диден, салом расонен, ман билафтам. Общий оилавӣ прямой эфир як рӯз. Не, не, взрослые, не ки деткира мебинад. Ҳамон пурсидеста буд, ки бачамон пешавой бибарам, чӣ хел амро биёвум, ному фамилияш чӣ боша, гуфтеста буд. Барои ҳамон пурсидестам та. Самирҷон, ягон ҷо наидам та. Кия? Суда? Номеро чӣ хела? Гап зан. Ё куштӣ? Мариям Юсупова 105 лайк. Раҳмат, ҷони ширин. Амин, раҳмат. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз, як бори дигар. Соня ҷон, ма куҷо дай? Соня дар мактаб, ай вай обедхона. Вай обедхона рус кадом? Имя вақт нест дига. Рӯзи саиди ҷумъа муборак ба ҳама. Сёстри, брати Расул, ман мефаҳмидам, ки рӯзи саиди ҷумъаро муборак намегӯянд. Ӯ болай. Ман барои мо ҳеҷ киро муборак нагуфтесам. Инҷа раҳмат гуфтесам, тамом. Апа, инстаграм дорем? Не, надорем. Э, дорем, а? Инстаграм дорем. Дорем, дар инстаграми шавармай чи ҳавайда мепартоем тортора. Визу фарёдш карда буданд. Шав кӯлоби як бачаи 12-соларо дидане, ки афсӯс, шум мега тамом мекунад кӯдаки бечора. Айя. Торт заказ мегирем, бале, сабр, сабр. И ғариб рафта эфир сар додаӣ? Биёен якдигармона дастгирӣ кунем, обуна шавем, обуна мешавам. Шумо тоҷикен? Таҷвлог? Бале, тоҷикем. Моро гуфтаеста боши, о, худо шукр. Чӣ хело болай, барои чи ак? Намедонам, ами Ҳоҷи Мирзор ҳардумон гӯш кардем дар тикток. Ҳамхеле гӯш кардаеста будем, гуфт, ки рӯзи ами касе муборак мега, ҳамуда гуноҳ мешидай. Кӣ гуфтаю болай? Ҳоҷи Мирзоро ман фаҳмидам. Девлохов Сайфулло Саидумарович. Ҳамира чӣ ку? Скрин. Скрин ку. Дай на их ухо. Убол нест, дурӯғ нагем. Амина, ман фаҳмидам, ба штраф кардан. Чӣ шуд? Ҳичи, ҳал кардем. Акай Расул, янгама нағз дида гирифтагиен. Фаридун ки бачамонай. Ҳамун ҷаям кор кардан мумкин, киртай видео карда партен да инстаграма. Таҷвлог, Фаридуна очаш урус буд. Очаш гузаштагиай, гирифта овардагиан Фаридун Соняра. Али Умар, ҳами мо тикток тамошо кардаиста будем ҳами ҳардумон. Яке мебурояд пеши видеои Ҳоҷи Мирзо буромад. Ҳавай гуфт, ки рӯзи ҷумъаро муборак гуфтан дар як кас гуноҳай гуфт. Салом, акаҷон, апаҷон, созен, рӯзи саиди ҷумъа муборак ба ҳама дӯстон. Ширин не. Ӯ рӯз гирья доштӣ. Расул, бо ин хайти хондагӣ бисёр ҳами мулоқите чӣ мекунӣ, гӯш мекунӣ ё ки хондагӣ ҳамёро медонӣ. Ҳамин рӯзи саиди ҷумъа муборак гуфтан гуноҳа ё ки чӣ хеле, ҳамиро мегуфтӣ? Ба барои чи ҳавай ҳамхеле гуфт ё ки калта буд, ман намедонам. Мо на самом деле ҳами Ҳоҷи Мирзоро фаҳмидем. Ҳардумон якинам ғале гӯш кардем, рӯзи ҷумъа буд бо. Имонсун имон нигоҳ кардем, набошам мо ҳама да картинка роӣ мекардем. Гуфт, ҳам як картинка роӣ мекунед, як муборак мегӯед, ҳамхеле. Моҳичаи тиллоӣ, салом, апаҷон, ба пеш. Алейкум ба салом. Ина Самирҷон Самизода мега: Ҳоҷи Мирзоро гӯш кунед, мефаҳмед, чӣ ба ӯ болай, пайғамбаромон якдигарра табрик намекарданд рӯзи ҷумъада. Бале, барои анамо салом, созен, тенҷен, апаҷон, акаҷон, созен. Просто дар тикток калтака ҳамун ҷое ки ҳамун чиша, ҳамун ӯ болай гуфтагӣ шуд, ту вайда чӣ мекунӣ, вай ки раҳмат гуфту, да ҳамуқа гуноҳ меша, вай да ҳамуқа гуноҳ меша гуфтагӣ. Ту ҳам агар обратно вайда табрик гуфтӣ. Убол нест. Охи вай овози Ҳоҷи Мирзо нест. Бовар кун, не ки ҳамин муллоҳорам фаҳмида намешавад. Иш ихел мега, я тай дигаш намедонӣ, киро бовар кунӣ дигаҳо. Наушникати гӯш мекунам, Заяҷон. Хайр ва баракоти рӯзи саиди ҷумъа насиби бод мегӯед. Салом, 123 лайк бо реклама омадам. Алейкум салом, раҳмати калом. Торт мехоҳам ба заказ кунам. Хонатон куҷодай? Хонамон да Мардонай. Апай Манижаҷон, фақат Ҳоҷи Мирзо намега, ҳамаи домуллоҳо меган гуноҳай. Бале, ман гӯш кардам ам Ҳоҷи Мирзоро, ман ростай уболай Зарина. Ҳа, дига сози имя. Ако ҷони ширин кие? Ман гӯш кардам худам. Дар бораи додарам Фаридун пурратар фаҳмонен. Интерес ношид. Интерес ношида бошад таҷ влог. Марҳамат, влог дорем. Дуромада тамошо кунед, подписаться кунед, дуромада бибинед. Ҳамаша аяла гуфтагӣ. Я влог монай, короче, номуш че? Барои чи писаром ай ма 10 сол майда, я? Номи влог барои чи писаром ай мо 10 сол майда, ам коротко мефаҳмонем ки вая Фаридуну Сонияра очашон урус буд. Очашон гузаштагӣ ай. Баъди очои вая гузаштан ма манижаро гирифтагиём. Ҳозир ҳардушон овардагиём дар ҳамин Тоҷикистон қитимон зиндагӣ мекунанд. Убол нею меган пайғамбаромон ҳеҷ кара ба рӯзи ҷумъа муборак намегуфтиянд. Мо умматҳои пайғамбарем, бояд кӯшиш кунем, ки коре ки пайғамбармон намекард, мо ҳам накунем. Бале, дуруст. Ҳозир ман устодма мепурсам, эфир давом дора. Бале, амин соз мешавам. Ма ташкили авқо имя. Коре ки пайғамбаромон кардагиянд намекунанд, мардуми мо коре ки накардагиянд мекунанд. Дар ютуб канали Ҳоҷи Мирзо дуруем, пурраш ҳаст. Бале, Асмоа, бале, аша Идрисҷон ҳо рафт. Фариза мара привет гуфт, гуфта Имронҷон хест. Амин аком Расул. Э, эфир даен, бахшиш, ма нафаҳмидам, занг зад. Занг зада? Аҳлдин, ту занг задӣ? Бо ма ҳам телефони ма хити эфир кадаистем. Кулобсити Фаридун 11. Ҳозир баъди эфир занг мезанам та Аҳлдин. Ана ак рафтам. Ёсамин, ва алайкат ба салом, хуш омадӣ. Туйда назанам. Фаридун чандум хона? Фаридун ин сол 11 тамом мекунад. Фаридун тамом мекунад, насиб боша ин сол. Фаридун дар литсея мехон, литсеи госуниверситет, ҳами донишгоҳи миллӣ дар мондагӣ будем. Ба ма соли гузашта Россияда будум. Тобистонда мактаби як перевод кард. Аку ман намедонам ба чӣ мақсад, не ки ҳамин фаҳмидум ки ай пушти як духтар мактаби як омад. Набошад, дар литсея мехон. Литсея Қуръон литсейда дохил карда будем. Барои литсея меомадагием Душанбе, набошам Қуръонда меистодем, ҷомон то соз буд. Барои литсея ҳамин Душанбе омада квартира снимать чӣ кардем. Ма дар Москва будум, и ай пушти як духтар мехезад, меоя мактаби як, ҳама документҳош худаш мегирад, перевод мекунад. Хайм хел гуфт, мара гуфт, ба ман гуфтум майл. Агар пасуда заказ кунем, роӣ мекунед, Манижа? Идрисҷон Наботов. Пасуда то пасуда не, пасуда намешканад, вай роӣ мекунанд. Роӣ мекунанд, некем қимати бад меғалтада ба фикрам, ки ба ҳам Москва арзонтарай, дигар шаҳрҳода қиматай, вай я бало када чӣ мекунанд? Камтар душвортарай да. Апай Манижаҷон, акаи Соле, мардуми эфир созен хубен, амакаса мега Ёсамин, шукронаи худо созем, Ёсамин, худат сози хуби, саломатиё созай. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Қошота боло накун, тарсидам, шукр соз, шумо созен. Чуба намерен намози ҷумъа? Тоҷико медона. Тоҷикӣ медона Фаридун? Бале, медона. Раҳмат, Сабр апаҷон, шукронаи худо хубам. Зарина тара хайрон шидӣ, эфирора лайк модем, шукр. Пешни? Салом, алейкум салом. Пас эфир мекушем. Салом алейкум салом. Ами посуда дар Вайлдберриз ҳастай. Гирен, ранги посудаи Тоҷикистон ҳастай, мега добрӣ. Амина, чира нафаҳмидум. Чӣ гуфтен, Зарина? Салом, СС, алейкум салом, хуш омадӣ. Дӯстони азиз, касе навом дига лайкҳоро монед. Юсуф, ва алейкум салом. Салом гуфт Юсуф. Осиёҷон, алейкум салом, хуш омадӣ. Хуш омадед ҳама каса. Осиёҷон, ина ключта метам. Охи болоро нигоҳ доштӣ, ҳайрон шидӣ. Камтар иси биши охи. Кадом су? Хушбахт бошед ҳамеша, саломат бошед. Раҳмат, Зарина. Очаи Фаридун ёш буд, дилам сӯхт. Бале, ёш буд. Мустафо, Вайлдберриз ай куҷо ёбем? Номи ягон канала нава ё магазин? Магазин дар Москва, дар Россия. Апаи ҷун, номерои шума мегӯм, дар корш боша? Ака, инами эфир да вай меоем, ман вая намедонам. Какая вы прекрасная пара. Раҳмат, чӣ ба мери? Боронай тар мешӣ, нара Зарина. Не, ма пеш салом алейк кардам, я подписчикта бубарам. Барои я подписчикам омадӣ, а? Барои ҳам хоҳари мо омадӣ, а? Шумо беҳтарин зану шавҳари хуб ҳастед. Худованд то охир Лайливу Маҷнун бимонед, қуша пиртон кунад. Омин, раҳмат. Аммо дар Екатеринбург, охи дар Екатеринбургам ҳаст, ай вай дар ҳама ҷо ҳаст аю магазин. А Вайлдберриз дар чиай? Дар Гугл ая? Ҳо, интернет интернет магазин ай. Апаҷон, шумо ранги урусакоен, чӣ ба? Чум? Салом, шумо чанд сола, Манижа? Алейкум салом, ман 28 сола мешавам, насиб Худо. Ба он рӯза бирасона. Сари язнад сафед кардӣ. Анами, ҳамааш анами сафед. Сари язнад сафед буд. Саб сиёҳ буд. Иҷа нестай борон я моҳ шид набуромадам. Мо ҳичи намерем, ҷом созай, ҳиҷо намерем. Ман ҳиҷо намерам, ҷом созай. Маълимаи забони англисӣ рафтем ку. Амин имеда куҷо боша баъди эфир бирон. Салом, Юсуф, хуш омадӣ. Мо эфирро ҳозир мекушем. Эфирро бикушем, дӯстони азиз. Хушбаҳол. Ҳо, хуш ба ҳолуш и манижарам бари акама гирифтай. Э, накушен, ҳо, баъд мерам иқа лижа кунӣ. Ҳозир ҳамаи магазинҳои Россияда пур пасуда. Бале, хуш бошӣ, Зарина. Вайлдберриз интернет-магазине дар ҳама шаҳрҳои Россия ҳаст. Бале, Вайлдберриз ҳастай. Нав да ёдум зад. Вайлдберриз чам ҳастай ку? Ҳаму просто магазинам ҳастай ку? Ман тур гуфтум, пешин хонду ба эфир. Ма пешин хонду, ту нахондӣ. Хулоса, Манижа гуфтанӣ қимат меғалта. Хулоса, чӣ маслиҳат метиҳӣ? Ай ҳамиҷа харам, қиматтай худаш. Ай вайда ай ҳамуҷа бихар, ба фикри ман, ки яке айҷа мебаранд, ё ки дер мекунад, ё ки мешикана. Барои ҳаму ай ҳамуҷа бихар, дилпуртар бо уҷа хушрӯ ку. Ман посудаи уҷаро харида овардам. Чота. Тора дорем. Тез торат кунам. Дӯстони азиз, ина Манижа оли мера пешини тез мехонем, меояд. Накуш ки боша ина. Акам чанд сола? Ака Манижа 28 сола боша, ман 18 солам. Акат якам панҷоҳ. Чи? То якам панҷоҳ хеле зиндагӣ кардам дар кор. Тез биҷун, биё. Ма чен ту гав наметавонам, тез биё. Апайҷон, бихе ки савоби ҷумъа гузаштест. Гулозиам шалом. Сӯзе намакаса. Азизи Сабир, алейкум ба салом. Хуш омадӣ. Ассалому алайкум, Манижаҷон, созен, кӯдако созам, беҳтарин оила. Рӯзи саиди ҷумъа муборак. Алейкум ба салом, хуш омадӣ, раҳмат. Хаста як сабр. Раҳмат. Бешӯхӣ, акаи соле чанд солае? 18 солом, е? 18 сола монандед. Очаи Фаридун чӣ касал буд? Касали рак печен. Касали рак печен шуд. Моҳи майда қапича. Як бор бурдем балниса. Боз ҳар дод хая қилишенигам. Ба хай медонистем ки чӣ намешавад. Моҳи ноябр мурд. Ӯ бегаҳ чӣ гап буд? Ма дар Фариза ТВ эфири чанд бор навиштам, нахондем гапҳома. Эсэс намедонам. Ҳамаро мехонам ку. Аллоҳ намозҳои шуморо қабул кунад, дар ҳаққи падари мурдаам дуо кунед ва дуо кунед маро аз мушкилиҳо осон кунад. Ба гузаштагиёт ҳамаш Худо ҷояшон ҷаннат гардонад. Чӣ мушкилиҳое дорӣ, осон мушкилиҳое дорӣ, осон шавад ки Юсуф дода. Амина Москва биё арзона. Салом язна созен хубен апай и манижа кани. Ҳабибулло Шоев ва алейкум ба салом. Апай манижа ту гуфтум аввал пешин та бихон ба эфир сартаем. Ма пешин мехонда будум ва вай нахонд. Баъд ҳозир пешинхонӣ рафтага оли меоя. Бачаи 18 сола худ 18 сола и Фаридун агане ай интернет скачать карденака. О, ира ҳардумон якине тавлуд шудагем. Юсуф Москва дар қимата дар инста нархода дидам. Сумая омадам эфир. Муҳаммад хуш омадед. Юсуфҷон додар хубен, саломатӣ чӣ хел шид? Ай тикток скачать кардем. Ой на зар намедонам. Дӯстони азиз, ҳами историяи мо аку ҳамаш дар ҳаму чимон ҳастай. Ма чанд солаам, манижа чанд солай, гудако чанд солаанд, ай куҷоанд, очаш манижа чандум зан май, ҳамаш ҳастай. Аку ҳар я чи да хеле такрор карда бести, иам уже неинтересный меша. Апаҷон, номери телефонтона тиен, илтимос, мада дар кор барои торт. Ҳозир менависам. Нест. Ассалом. Вали музик алейкум ба салом. Ака касал будем, чӣ хел шудем? Сабр, сабр, шукронаи Аллоҳ соз шудам. Зарби уколу дору ҳама чӣ. Шукронаи Аллоҳ хеле соз шудам. Ҳозир амаку се укол ма чор уколу мондагӣ, не ки соз шудагӣ. Инҷа ҳоли ина ба канали Блюда, инам канал хати роӣ кардам, ина инҷа закрепить мекунам. Номерои ҳами ватсапи моро инам боло закрепить кардагиам. Бале, оилаи бонамоз адолат аст. Иншааллоҳ дар ӯ хона шайтон ҳар амал карда наметавонад. Беҳтарин. Худо шукр, ҳамон намоз мехонем. Аку ҳами Фариза хати маҳваш че несовершеннолетнян гуфти русо, ба Фаридун оли ёд гирифтагӣ неста. А так Сония рӯза мегирад, худо шукр, намозукоршо мехона. Ба фикрам 42 ё 44 соле ҳастем. Ана Ҷураев м точно ғалтидӣ. 44 сола, 43 сола. Фаридун м ма 43 солам. Фаридун файродтон куна иқа суруд хона. Фаридуна файрод кунед иқа суруд хона. Ассалому алайкум ҳама каса созен. Муҳаммад алейкум ба салом. Хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ соз. Ай шумо пурсем чӣ дорем дига? Сония наметова созай. Сония охи бадайбедхона мактаб мера. Ва алейкум салом ва салом Муҳаммад, хуш омадед. Алейкум салом. Сония бедхона мактаб дай. Ака мегум ки хушрӯ шид. Чӣ модар падар. Салом Сумая, номерои духтур бо номи фамилияи тен. Модари Саидҷафар, ин ҳаминҷа номероро пурсидаиста будӣ? Чӣ ном дошт оли ҳамин хоҳар? Сумая ном дошт? Сумайя ина модари Саид Ҷафар омадагӣ, номрои илоҷ боша, номрои шавҳартону те. Ака мегӯм ки хушрӯ шин. Хушрӯ шину. Хушрӯ, охи чӣ хеле хушрӯ шину. Ина. Ина хушрӯ шину. Додар. Додар мешӣ? Падар, модар, падар нависага. Хушбахт бошен. Раҳмат. Неки рост гуфтӣ. Ин ҳаминҷа номроеро дар боло закрепить кардам. Ҳозир пурсида ҳисоб барои тор. Ҳама касе як бор дига хуш омадед, дӯстони азиз. Ин намози Манижа меояд. Сония духтари калон шудааст. Нишон натитон беҳтарин. Агар хато гап зада бошам, узр. Не, Ҷураевем, рост мегӣ. Вай худшам изо мекашад. Хай аку як хел вақто мега биё снимать мекунем, як хел вақто не мега. Мо вай гуфти гапо на маҷбур мекунем, на чи, хай мепурсем ягон вақт ки хай я снимать мекунӣ, ягон видео не. А так Муҳаммад апаҷон созен, хубен. Дӯстон обуна шавен. Дӯстон ина ки Муҳаммад ина ключ додум та ссылка та биёр. Акай Солеҳ ман ҳамиҷаям. Кор кардестам. Гап неста Юсуф додар. Машина миллион астам. Ҳама каса хуш омадед. Ина ман ҷоли намозшо мехонам, меоя бо давом метиҳам. Фаридун? Э Фаридун? Фаридун? Фарид! Ака ҳамун зантонам нишон натен рӯша дар ютуб мардо бисёр ҳам гунаҳгор мешаванд. Хитон пеш барен кардантон. Биёед иҷа. Очаш намоз хондаеста. Биё ина иҷа бай бихон охи. Очаш намоз хонда. Хай ҳозир акаш бишта, хай ту бура охи, ту бура. Майли, ҳозир инами то очаш омадана фарқ ина дӯстони азиз, ина Фаридун ина худаш омад, ягон саволе дошта бошед те. Фариза, успокойся, пожалуйста. Модар, падар, рост мегӣ, дар ютуб аку нишон натеи хубаю. Аку ба фикрам ки аку и фикри ақиди мае, ма намегӯм ки ҳама бояд ҳамин хеле фикр кунад. Ҳами ютуб да майла, хорошо, ютуб да чӣ намекунем. И мисол ҳаракат мекунад ки як ду танга кор кунад, зиндагиш барои зиндагӣ пеш рафтануш ютуб мебурои чӣ мекунад. Не ки ҳами одамое ки ин ҳами занакое ки ҳами ютуб да намебуроянд, ина майдон мебуроянд, миллион миллион одамо мебинанд шона. Ва ёди чӣ мегӣ ба модар, падар? Язна шумо беҳтарин мардҳен, беномусен, раҳмат. Ба номусен, раҳмат. Мебинам маҳваша хушрӯ нигоҳ мекунед. Ҳабибулло маҳвашам духтар май, ба чӣ хеле фарзанде ки чӣ нигоҳ мекунад. Раҳмат, марам созум. Ака апа, ака апаҷони мара хушрӯ нигоҳ кунед. Кӯдаконам шумо беҳтарин падару ба номус ҳастен. Зинда бошен, 100 сола шавен. Ака раҳмат, ҷони ширин. Салом Фаридунчик. Теҷике ба ту маъқул? Теҷике ба ту чӣ? Маъқул? Тоҷикистон Тоҷикистон? О, маъқул. Тоҷикистон зуд. Ҳозир рошаш биё, ба қитякаш меред, майли чуҷо? О, ма худам то хун метарсам. Нигоҳ дора аз ҳамаи мушкилот. Уболай бугӯ, ҳар як қадамон гуноҳе. Уболай буги, ҳар як қадамон уболай. О, аку гуноҳай. Ай доираи ислом набурояд, некем ҳаракат кунад, ки зантона сатр кунанд. Дунё абадӣ нест. Барои чӣ гапҳои маро намехонед? ССС чӣ хел гапҳои шуморо? Ака мегӯм, нархи билет чанд сум? А, нархи билет биё ман ҳамин худта кабутак кунам, ҳамин кабутак накунам намебинам ҳеҷ кас. Ина кабутак кардам. Нархи билет ман ҳамин як хеле пеш, як 10 рӯз пеш буд, чанд қи пеш буд, рафтам дидам. Ба охирои моҳа 500, 5200 ҳамин хел буд. Бо наздиктар мегирифтим, мисол 6 буд, 5800 буд, ҳамин хел буд. Ҳозир намедонам, як 10 рӯз шуда нарафтам ман ҳамон тарафҳои Зелёни. Насиб боша, ҳоле ҳамин як рӯзда агар чӣ шавад, мерам билет ма гирифта мемонам пешакӣ. Акӯи хеле ма сразу гирифта наметавонам, ки ҳамин рӯз бигирам, як ҳафта пас ё ки 5 рӯз пас бурам. Хай ҳам як 15-20 рӯз пештар мегирӣ, хай камтар арзонтар меғалтад. Барои даи Тоҷикистон аку ҳам 100 сомонам, 500 сомонам арзон боша, хеле соза охи. Аку ман нигоҳ намекунам 100-200 сомонша. Мисол агар разница байни ина як ҳафта пас бихарӣ 5000 боша, 2 ҳафта пас бихарӣ 6000 боша, разницаш 1000 сомон боша, баъд мисол 2 ҳафта пасша мехарам. Не ки агар 100 сум, 200 сум разница боша, мегирам, тез мерам. Зарина, вақти гуноҳ гуфтӣ, боз ҳам гуноҳ мегирем. Мо бояд бигем, ғайр аз Аллоҳ пайғамбар касе бехато намеша. Иншааллоҳ мебахшад. Тавба кунем. Салом. Беҳтарин 5 вақт намоз мехонам. Машаллоҳ, хуб аст. Джонни Ширин, Фаридун, привет. Ассалом, Джонни Ширин. Как ваши дела? Модари Саидҷафар ин ҳаминҷа буд, оғоти пурсидеста буд, битем ҳамин номуроро қатъи ному фамилияш гуфт. Фариза, мо гуфтем ҳамин ҷаи худут, ки худут набудӣ. Ҳозир бес мумкин биёя, аммо хоҳа. Салом Фаридун ва Сония, шумо ин модарро хело ҳурмат кунед. Уважай очашу, говорит. Язна рашк надоред, чӣ манижа бесатр мегардад? Аку исбес. Рашк любой одам дораву, не ки рашк кардан чӣ фоида дора хай? Апай Амазонка, алейкум ба салом. Инам бесатра, я? Рашк кунум, майри чӣ кор кунум, букушумша ё ки чӣ кор кунум ба гуфт шумо? Барои дорои бачам рафтам. Озарина, хуш омадӣ апаи Рухшона, як бори дигар салом. Фаризаҷон, як шеър хон, ман нигоҳ дорум та ҷони ман. Як шеър бихон. Зайчик, зайчик. Зайчик, зайчик, составай. Сиса, сан, сан, симбало, пих, пах, хай, хай, хай. Зайчик умирает мой. рутон нест. Нимои румон нест? Тамом, ту намоз хондӣ? Бурерак. Бура ин ҳами дар хона зонтик вообще ни к чему. Зонтик, когда дождь на улице, эй, нағалт. Хай, дӯстони азиз, ман мерам ки Фариза. Модари тоҷик, ва алайкум салом бар ҳаматон. Салом алайкум. Телефон мекунӣ. Хуш омадед, дӯстони азиз, як бор дига. Модари тоҷик, хуш омадӣ. Фариза нара, охи Фариза мерава. Дар бори сатр гап задед. Ӯ просто эҳсос ман ҳам як чи мегӯм, ки ҳамун одаме ки, ҳамун занаке ки дили нияташ бадай, худ сатр мекаша, худ чӣ мекаша, худ дар дуруни сандуқ буҷо карда монд, дили нияташ бадай, барои ҳамун сатр мекаша. Ман ҳамин хел мегӯм, ки худаш медонад, ки чӣ гуноҳ, чӣ гуноҳ нест. Чанд бор Қуръон хонда, Қуръоно хатм кардӣ? Се бор, се бор Қуръоно хонда, хатм кардагӣ. Ҳама чиро медона, ҳама чиро мефаҳма. Язна ба намегирӣ дига қати манижа чуба. Алейкум ба салом гуфтум ку, модар, апаҷон. Дар Ӯзбекистон билет гиред, арзонай ба Ӯзбекистон. Через Узбекистон. Ака, вай сатр барои дилу ният нестай, акаҷон. Манижа. О, рост, дар сандуқ боша, мекуна короша, бале. Манижа, худатон як илоҷ карда, номерои доктор ва ному фамилияша гирен. Ки модари Сумая, ҳаминҷо боши, номерош навис. Не, модари Сайҷафар, номеро ин ҳамин номерое ки ин боло закрепить кардагиай ку, номерои блюдай, ҳамира ин ҳамида бинавис. Ҳозир вай ҳам омад ё ки дар ягон эфири дига дидем, ҳамин номероро менависа. Гап мезанемш, ки ҳамин номероро бинависа, баъд айвай гирифта дар шумо роҳӣ мекунем. Сабр Амуров, спасибо, Фаридун, а у вас как? Вай духтари чи? Духтури чи гуфтаистум? Духтури неврохирург. Нерволохирург. Эсэс ҳар кас барои худаш мекунад сатраҳо. Ҳози Манижа сатр нестай, не ки ягон ҷош натофтестай. Руш тофтестай. Ассалому алайкум, созен, хубен, иншалло, шукронаи Худо, соз хай набоша. Модари тоҷик, чӯ намебинем? Мебинем, ту ку худат моро надидеси кам кам. Ина. Накохи акранги занои араб накун, рус мегирам, бахл. Алайкум салом, хуш омадӣ, Робия. Очки омӯзиша гирифтан дар кор. Хай набошад гуфтеста. Чиба овозои моро ҳамин модари тоҷик нафаҳмидеста? Сабр, Зарина, дафшед мада, биген, бихандам. Чӣ код кади гап мезанед? Ваалайкум, ваалайкум, амин. Хуш бошед, хуш бошед, хуш омадед, дӯстони азиз, як бори дига ҳама каса. Як соат шуд эфир мона сар кардагӣ. Як соат зиёд нашид? Як соат зиёд шуд дига, куҷо як соат нишон дошта? Як соату 40 минут. Як соату 40 минут. Вай уҷо 2 соат шуд. Амина, гапҳои мо парол дорад, паролша надонӣ, намефаҳмӣ. Манижаҷон, чандсолаи? 28 сола мешам, насиб, иншалло. Дар овозҳои ширину ҷоном, Фаризаҷони қандам, и касе бошу пас мондай, на овозҳои Фариза рафтаистаиша. Не, Раҷаб, ман барои худат мекунам. Ёсумин хоҳарҷон, сози, хубӣ? Кабинети 114. Ака, раҳмат, хонди саволма, лекин барбир ҳурмат кунад, ҳама модар ихел неста. Ҳурмат мекунанд, чӣ бо ҳурмат намекардиян охи? Уже чорум сол шаян рафтеста. Салом дили мо соф, панҷум сол. Панҷум сол шай як ҷой рафтеста. Салом дили мо софай, аммо ҳазор кас нигоҳ мекунад. Раҳмат. Зарина код парол тешона. Э чӣ гапай, ҳар рӯз эфир мекунен, тенҷен созен. Элза ай бекорӣ. Раҳмат Робия апаҷон, хубам. Барои ҳамин дигарора кордор нашед. Омада наметам, оли соҳиб дорад. Ин номерои блюда чӣ компанияй? Ватсап имоай номеро и Тоҷикистон, номерои Тоҷикистон надодӣ? Ту ози мегафон менависем, очаи Саидҷафар. Салом, ҳама вақт болои сари фарзандотон хушбахт бошед, ба аҳли оилатон пешравии шуморо дӯст медорам, ҳавас меояд. Алайкум салом, шукронаи худо созем, раҳмати калон, мо ҳам шуморо дӯст медорем. И келини мо ахирш айхов сер нашида? Ина Фариза ТВ нависагиай ку? О, Фариза ключ надорад? Не, Фариза ключ те. Ку ида набаромадестай? Хай бекор бошед, шумо да барор. Вах, мо чор накардигим? Нест, Фариза. Кори ту чӣ мада барои фоида? Фоида гуфтеста. Нест Фариза мада, короче. Модари Саидҷафар ин ҳамҷа Фариза ТВ дидед, номеро нависага 902 02 18 25. Мегафон. Набуромад? Ту маро вообще Фариза чор накардагӣ? Не, чор накардагӣ нестум. Кубея бор дигам бинависам. Фаридун алуш дорӣ? Чуҷа рақс ки якта. Ҳар кас фоидаи худша медонад. Бо нарафт? Бо номед. Ҳами Фариза ТВ нависагӣ рафтаеста, дӯстони азиз? Омад, ина привет. Чӣ ключ наметӣ? Ключ бите. Ина. Салом алейк, созен хубен, Аслиддин Ҷурабеков. Ва алейкум басалом. Алуш айхов сер нашидестай. Номер номада боша, оли номер мете. Закрепить ку. Ҳар душам бинавис Тоҷикистон нуқти Россия. Фаридун иҷа биё. Фаридуна бурд хоҳараш. Аммо вай мактаб биёй то ӯ ду апаи дигараш омадан, и кира ғам метия. Чокад Юсуф хали гизала шиди додвой кадани намондести хута. Некем ӯ чӣ иқа хов рафт немис? Э вай рӯзи духтур дор кор мерам гуфтеса буда? Агар не вай кор мерам гуфтагиай, соатҳои чор меояй кор, чор Тоҷикистон? Не, чори ҳамҷо. Ду иҷа гуфта буда? Чори ҳаму Германия. Ҳашт иҷа мешавад набошад. Короче, вай рӯз кор дай. Шумо чанд соат эфир дорен? Мо я бисёр соат, нами номаълум. Я немис. Ту чӣ спорит кардести катима? Бо набуромад? Буромад ина. Закрепить ку? Ина ки закрепить чи? Разумеш. Има сабр закрепить кардам. Модари Саидҷафар ина боло да закрепить кардем. Ҳам имо WhatsApp, ина и плюс ҳафт сета нӯҳ имо WhatsApp-а, ина и 902 номерои Тоҷикистона. Эҳе, Раҷабов Сафаров заблокирован. Ки киро заблокировать кард? Заблокировать накунед идита. Заблокировать кардем. Хуш омадед амакаса, дӯстони азиз. Алейкум салом, апай Парвина. Салом Света, ва алейкум басалом. Салом алейк ва аз видеои шумо хушҳол мешавам. Ман 4 сол мешавад дар ватан нестам, ватана ёд кардам. Алейкум салом, раҳмати калон. Вай язна. Ассалому алейкум, ина хестай ховуш. Созин хубен литлина. Воҳо, келон. Дар кора ё уфе. Дар кори ё ки дар хона ховӣ? Салом алейк Иброҳим офисал, хуш омадед. Шавҳараш розӣ бошад, ту да чӣ? Раҷабҷон Сафаров додарҷон мешӣ, апаҷон мешӣ, шид ака Чӣ накунед, ҷанг нашавед. Ба ғайбат қариб омадин, омад келинтон. О, бале, келинмон омад. Келин ҳали ҳаминҷа як соат Фаридун ҳаминҷа чахчах кард, ту набудӣ. Чанд арӯс ёфт? Э, иқа наген, апай Манижара беҳтарин зана. Чанд арӯс ёфт? Иҷа ҷанҷол оли, ту дар куҷо будӣ, арӯс ёфтагиҷа? Як кас қатиш ЗАГС мекунам гуфтеста. Хусурҷон, ай куҷо хов кардам, ним соат пас хона мерам. Соатҳои 4 инҷо меоем гуфтагӣ буд. Соатҳои 4 иҷа э ки келин Фаридун да ҳаминҷа хона расидӣ? Погода инами баҳорай, баҳор. Хона расидӣ, я занг бизан ё ки я смс рӯй ку, ҳамун динанги чиёро проблемаро решать кунем. Во бало мехел наген, қаврошоно мекунад. Хай, хуш омадед ҳама каса як бори дига. 2 соат чо мекушем? Чанд кушид? 1 соату 59 минут. Баъди як минут? 46. О, мекушем. Акай Солеҳ, проблема куҷо бироем, Фарика ки гирифтане? Проблема не, чи ҳаму Келин Манижара кор мекунад. Зарина канале ки инаи Манижа нав шукоидагай ку, чӣ ном дора каналот? Шеру ғазал. Ҳамуро мегем дар номерои Германия. Дар номерои Германия бушкоем. Бақамая шери ғарибӣ бихонам. Дар номерои Германия зарегистрироваться кунем. Яке худо накарда уҷо яке ягон видеош дар топ меғалта ва мебинӣ, дига пулои германский. Таҷмама эфир кадай. Эфир кадастай Таҷмама? Мада наомадай, мо подписаться кардагим. Майли, Хусурҷон, бурам занг мезанам, ҳалш мекунем. Фарика биген, дил ната дар ягон кас ки қавша меканам. Гап неста. Омади я смс ку, занг мезанем. Анака гӯш кунед. Ҳар касе моро ғариб кард, ғарибгӯраш кунад. Беватан, бехонумон чун зинда дар гӯраш кунад. Он касе ки дасти яғмои ба моли мо задааст, лаззати нону таоми тоҷикӣ кӯраш кунад. Он ки моро кардааст муҳтоҷи мулки дигарон, аз бародар бенасиб, аз дӯстон дураш кунад. Он ки тири ноҳақе бар сӯи мо андохт, чун ҷавонони шаҳид оғуштаи хунаш кунад. Он ки ғарқи руди Омӯ кардааст халқи маро, таъмаи моро наҳанги оби ҷайҳунаш кунад. Он ки беному нишон мардони хушномро намуд, ҳазрати Парвардигор расвою гумномаш кунад. Яте дигам бихонам? Бихон. Э бас ки ҷои хобат дар ватан нест, биму тарсу хатар дорӣ муҳоҷир. Бароят рӯзу шаб фарқе надорад, шабат ҳар ҷо саҳар дорӣ муҳоҷир. Агарчи дори ду дипломи олӣ, на касбу на ҳунар дорӣ муҳоҷир. Туро ин ҷо нашносанду надонанд, ту аммо даст ба бар дорӣ муҳоҷир. Валекин байни ин худбехабарҳо Худоро ту хабар дорӣ муҳоҷир. Ба ёди модари раҳинтизорат ҳамеша чашми тар дорӣ муҳоҷир. Сарат дар болуни қӯ хоб надорад, дили бедор ба бар дорӣ муҳоҷир. Ба чашмони умед бар сӯи фардо назар дорӣ, назар дорӣ муҳоҷир. Конец филм? Конец. Хуш омадед як бори дига, дӯстони азиз. Соз, раҳмат, Зарина, соз. Раҳмати калом, Манижаҷон. Нурия, беҳтарин овоз, хаста набошед. Зарина, ӯ лавои хитай. Садид, садид, беҳтарин. Саломат бошӣ, Иброҳим Аҳсан, Рубия апаҷонҳо. Сад офарин ба лафзи ширини хоҳарҷони, суханам нашиканед, хоҳарҷон. Иброҳим аймомаш. Модари Сайдҷафар, номроро гирифта, инам боло закрепить кардагӣ. Аймомаш ӯ хеле нестам. Хуш омадед ҳама каса як бор дига, дӯстони азиз. 15 минути дига чақчақ, баъд тамом. Тамом, лайк, ютуб садқаи хоки поят, хоҳарҷонам. Тамом, раҳмати калон, апаҷон. Лайкҳоро ку 1000 кунед. Во, 200 накунед, чӣ хел ҳазор меша? СМС кардум, рафт. Ана мо телефон монда чиай? О, ҳозир як СМС. Ассалому алайкум. Инҷа чӣ гап? Инҷа ҳама чӣ? Ва алайкум ассалом. Чақчақ, шерхонӣ, ҷанг, шапошап, любой кор, короче. СМС кардум, рафт. Ки ҷанг дошт иҷа ҳозир? Ҳеҷ ке сабр саврира фаромӯш накарай. Ай момаш чӣ хелиай? Дӯстони азиз, берун баҳорай, баҳори нами настоящий. Баҳористон. Хуштоманҷон, дар овози ширинат мемурдум. О, ина келина дидеда? Аз бема якта музыка меом, ту агне музыкаи авторский. Музыки чӣ мемондӣ? Автору надорад музикамо. Не, ки ай кинои Ҳазрати Юсуф. Ай не. Автор дорад. Ёсамин апаҷон, мешава, лохлох гаштем аминҷа. Ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Кадомета шеър дар коре, бинависед аминҷа, ман дар о канал мехонам. Ӯ канал ма дастгирӣ кунед. Чӣ хелеед, ки дастгирӣ намекунед? Дар 4 рӯз чанд подписчик кардам? 52-та. Бо ҳоли ин рӯзи қидигаша нашува. Ҳаминҷа 62 касед, обуна бишавед. Чӣ хелеед? Ин хелеед. Дастгирӣ ай рӯи нол. Ҳозир бема ссылкамо биёрам. Оҳо, ҳоли эфир давом дорад. Ина ман рафтам, 10-та шаверма тайёр кардам, омадам, шаурма хӯрӣ, биёен, хешовон. Воҳ! Шаурма нагӯед, ки гӯшна мондаистам ҳозир. Намедонам, сабр, ман надида бошам момаша. Салом, созен, кӯдако созанд, ман зан ҳастам, Оишаҷон. Алайкум салом, хуш омадӣ. Оишаҷон нагуфтед, зодрӯз дорад, табрик кардемша. Номи канал чӣ? Навози бе ссылкаша мемонам, бахилако, бахилако обуна шавед. Закрепить. Ина, дӯстони азиз, ман закрепить мекунем неми канал ма. Будроед, обуна бишавед. Оли келин биши, холаҷон намегӣ. О, аки ам то келин шудан шаяхи. Бай хал мега, манижа, иҷа биё. Бемона торт кунем. Як торт ки бихӯрем. Чота дига парӣ нест. Соле бура магазин, ягон чи биёр барои манижара, мада ягон торт кунам. Дарахто оли гул накардай, дарахто хали зинда шидестиян. Зинда шуда, тарафи қишлоқ чӣ карда? Бодомо уже ғура карданд. Рӯзои 27-ум, 28-ум мо дар қишлоқем, насиб бошад, ба қишлоқҳоро съёмка мекунем, бодоморо. Ана ба как раз интернет надорем. Чиба? Ман дорам. Надори, 600 дори, тамомиш уже оли 200 аст, 100 шумодаги. Чӣ хел 600? 9000 буд, қариб 8000 чандсад буд. Хай, вай то ӯ рӯз тамом мешавад. Не, эконом мекунем. Ассалому алайкум, Тилло Тиллоев. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. И вақто келино чанд рӯза очаҷон мегӯянд ку? А, очаҷон, а? Майлаш, хай, ман рафтам, ака, Алло нигаҳбон. Майлаш, хуш омадӣ, Фаризаҷони холаш. Чӣ хелай, шукронаи Худо, созай. Зарина гуло пучала шуд. Я история бугум, дар канал мемонӣ? Бале, мемонам, чиво намемонам? Инами номера нав закрепить карда будам, кадоме скрин карда бошад, бинависи, мемонам. Лекин баъд як духтарака монда будам, бо вай навист, ки иному духтарака зиқ шидастиян, якум хушрӯ фикр кунед ва бимонам ман. О, агар намедонам, я история я подписчик нависта роӣ кард. И хондай пагауш мега ки ошам гуфтеста ки хеш таборо мебинад, зиғ меша, и хел удалить кунед туда-сюда. Ба удалить накарда ки. Хуштоманҷон, и хел наген, ай и бахилиёшона мана ҳарчи мегам, бахило шуморо ай раҳ задестиян, гап назанен катишон. Салом, алло хуша пиртон куна. Алайка салом, раҳмати калон ҷонона. Хеле бардор, калат бардор охир. Болои калат нишон додем. Ҳо, пага дар номераш занг мезанам. Апаҷон, ман самбуса када шуморо гӯш кардистем. Воҳ. Самбусаро Ҳарчи гав назанед ки гишна мондастам. Бароям мегӯм биё эфир бикушем, мегӯм чӣ бихӯрем. 2 соат шуд мекушам. Ва алайкум салом, хуш омадӣ ҷонона, баҳор шудааст, кай меоӣ? Воҳ, очай Бентен. Алайкум салом, хуш омадӣ очай Бентен. Очай Бентен хитиё ки апай Рухшонаи. Савол ма ҷавоб тиен, мард дӯст дора хиёнат мекуна? Савол ма ҷавоб тиен, мард дӯст дора хиёнат мекуна? Дӯстдорӣ дар хиёнат кардан чӣ дахл дора? Аку маънои гапуш ки маро шум дӯст медора, вай метавона хиёнат куна? Ох, ман конкретно ҷавоб додаистам ки дӯст доштан дар хиёнат кардан дахл надорад. Хулоса, мардако ҳама вақт хиёнат мекардиян, ай гапуш. Ҳоли историяи худум Фарика монен дар канал. Овозтон хаста набошад, хоҳарҷон, Хуҷанд хунукайлек. Исмат Холов, салом апаҷон, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Майлаш ай Ростов равон мекунам. Воҳ, дӯст дорам намекунанд хиёнат ба фикри ман. Дӯст доранд хиёнат намекунанд, рашм мекунам. Бугӯ апай Зарина. Мурдани мезанам. Мурдани ҷанг мехӯрам. Дӯстони азиз, як кам тараки дига монд, лайкҳоро азор кунед. Тоба маро шуд додестан, бо тарсонден. Мадина Норқулова. Шу надодестем, мегӯм яке шу дорӣ? Хеле табор я куҷо медонанд ин хел история ҳазор ҳазорай. Чум? Робия Нурова. Салом, алайкум салом. Э, Робия Нурова. Мекунанд хиёнат. Сабр бинита гап нест. Не, баъди 10 моҳ тӯй. Аки ҳози ай ҳози фикр накард, дар инам пешонӣ чизе нависагӣ боша, мебинӣ инам пешонӣ да ку чизе нависагӣ. Хиёнат мекунад боша, хиёнат мекунад. Мардако дӯст доранд, надоранд, хиёнат кардан мегарданд. Тилло Тиллоев, ҳо, мо ҳардумон зану шавҳар. Ман шуморо зиёфат мекунам, шумо сухан кунед. Дун-дун бихӯр. Ҳозир Фариза бош телефону мелеса. Зарина гириб ба сабре. Мадина ай ҳозир рашк дора, ай тобам. Раҳмат апаҷон, хиёнат кунанд, мебурам калаша. Ҷими, Ҷими, салом апаи Манижаҷон. Алайкум салом, Ҷими. Ман ай Ваҳдат чӣ ба ҷони ширин, Зарина ҳо. Хеле дӯст медорӣ барои мо. Фаратум нака ки рекнамон. Эфир часпид, да, ба фикрум? Ганда часпид. Гап нест, каналдори ҷони ма канал дорам. 2 соат шид, не? Не. 59. 59. Шавҳари шумо хиёнат кардагӣ, апа? Аки худаш медонад хиёнаташ. Хиёнат кардагӣ. Вай, ин саволам ту надодеста, вай чун кас дига додеста. Ма додосай. Не. Не, канал надорам, Рубияҷон. Мадина саволу да кия, да ма ё да ягон каси дигар? Хай, вай, аку тамом уже саволи гузаштагиро бо пурсида места, вай худаш соҳибша меояд, ҷавоб метиҳад. Значит, хиёнат кардагӣ. Ина не, шуморо мегӯм. Не, шуморо намегум гуфтеста, беҳтарин. Дӯстон обуна шавед. Дӯстони азиз, ина Муҳаммадда обуна шавед. Шумо айгҷошен раҳмат Зарина. Салом. Хонду наметавонӣ бухонам охир. Бо ҳамиҷа ҷанг нашавед. Не, ҷанг намешавам. Гуноҳшо ба кала гирифт, чӣ ҷанг? Охи шуморо ай салом Манижаҷон созед амака. Ох шуморо гуфта Заринаро пурсидестай вай. Ассалом Манижаҷон созед амакаса. Алайкум салом, хуш омадед коми. Коми. Хулас хиёнаткорро қапидем. Мадина, ту Заринаро пурсидеси, Сабро пурсидеси, Робияро пурсидеси, киро пурсидеси? Ё ки инаи Эвила пурсидеси ба фикрам. Хай, в общем, касеро пурсидеси, хай байни худтон чахчах кунед. Номи канал ва номеротон тен Робияҷон. Ҷони ширин дар Шуморо фарик фаҳмид гамма хиёнат не надо. Шуморо мегӯянд. Вай, ҳам шуморо гуфтам, шумо гуфта обшир дар назар дора. Аку ҳами одамои эфир дар назар дора. Ин туро не охир. Зарина телима мишка набора. Надора. Эвое. Хиёнаткор. Э, ака шумора. Ина, дидӣ? Акаи киро гуфтеста? Акаи Муҳаммада гуфтеста. Ин Муҳаммад ака нест, мебахш. Хай вай Муҳаммад нависага, вай хиёл шавад ки акай, барои авай амур савол додеста. Салом Мадина, обуна шавем. Сабр хайрате чӣ дора? Кадом гӯшум ғин кадестай? Дӯстон, кадом гӯшум ғин кадестай? Бугӯ. Кадомиш? Намедонам, акози кадомиш ғин кадестай, накадестай. Ба фикрам баъди эфир гӯш чапад, аян дасти ма ғингас мекунад. Яш ҳоло мезанам, дига ғингасш намемонад. Чизе барое ки хиёнатикта қабидем. Мадина коре мекунӣ, ҳаминҷа сирри асрори хусурҷонро фош мекунӣ, имшаб берун да хоб меравам. Салом алейк, шукри Алло, алейкум салом, хуш омадӣ. Хайр, дӯстони азиз, ина 2 соатам шид. Хуш омадед, лайкотонро бумонед. Клоун. Мадина дар канали ман обуна шавед. Хай. Не ки дашуд гап нест. Али гали. Ой, гап нест, эй ҳаматарафа. Дӯстони азиз, ами ай қак дигар лайк монда, то ами ҳазор, ами ҳазор накардед лайкҳоро нек. 800 чанд томон дига. Просто ман шӯи ояндама дӯст медорам, барои ӯ беҳтарин мешавам, шояд хиёнат накунам. О, шуор, конечно, вай хиёнат намекунам, ман 100% гарант метиҳам. Сабр бигам. Ба чӣ худата хиёнат кардӣ? Ман накардам хиёнат. Ки дар Новосибирска нависам, ман нав омадам, дар Новосибирск кашидам. Шукри Аллоҳ. Ки дар Новосибирске мега даст бардора, зиқ шидагиам хонааш меҳмонӣ мерам. Али Гали гупат қапичи. Мадина обуна шавед, раҳмат, майла хай хуштоманҷон, хусурҷон, апаҷони Зарина, ман тез кунам корома ки соати корим тамом шидестай. Майлаш хай, не намешам. Керум бунавис омади хона. Майлаш хай, дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Хайр, намедонем чӣ видео кунем аку. Уже бегашид. Берун съемка поэтому Берун буброем меги. Ҳозир мавашта рафтан дар кор. Бихай хайр, хушхун бас кун. Майлаш хай, дӯстони азиз, хайр. Дӯстони азиз, ҳазор омадед, дастгирӣ кардед. Букуш. Бобу хайр. Мекушам. Майлаш, хай, дӯстони азиз, як бори дигар раҳмати калон, омадед, дастгирӣ кардед, саломат бошед. Хай, Дарё наомад. Лайкамон наомада бошед. Лайкамон, Дарё, баъд хай.